насиба дар як оила як духтар буд. модар барои духтари ягонааш тамоми шароитро муҳайё сохта буд. чизе ки аз даҳонаш мебаромад мехарид. падар баръакс доимо таъкид мекард ки духтарашонро ин қадар эрка накунад, чунки оянда касе намедонад ки ҳаёт чӣ хел мешавад. шояд раваду духтарашон ба ягон оилаи камбағал келин шавад, он гаҳ чӣ кор мекунад бо ин духтари эркаву якраваш. аммо модар ба гапҳои шавҳараш аҳамияте надода, ҳамону духтарашро нозпарвард калон мекард. насиба ҳанӯз давраи мактабӣ бо ҷавоне ишқварзӣ карда ӯро дӯст медошт. аммо падару модар бехабар аз дилаш ӯро ба як ҷавони дигар ки падараш дар шаҳр вазифаи калон дошту кару фараш дар осмон буд доданӣ буданд. насиба медонист ки шамсуло дар шаҳр хона надораду дар деҳа зиндагӣ мекунад. шамсуло бо ӯ дар зодрӯзи ҷӯрааш тасодуфан шинос шуда буд. шамсуло дар курси охирини донишгоҳи тиббӣ таҳсил мекард. насиба фикр мекард ки чӣ тавр шамсулоро розӣ кунонад то ӯ барои падараш хонадӯмод шавад. аммо шамсуло гуфт ки агар зани ман шудан хоҳӣ ба деҳа рафта хизмати падару модарамро мекунӣ. насиба андеша намуд ки дар деҳа ӯ ҳаргиз иста наметавонад. охир дар ҳаёташ картошкаеро пӯст накандааст, ҳатто чой дам карда наметавонад. ҳамаи кори хонаро очаҷонаш ба анҷом мерасонад. барои ҳамин дар дил андеша намуд ки ба ҷавони падараш хостагӣ ба шавҳар мебарояд. рӯзи тӯй ҳам фаро расид. насиба ки дар асл хеле духтари зебову диданӣ буд, имрӯз аз ҳаррӯза дида зеботар шуда ҳуши ҳар бинандаро ба худ ҷалб мекард. модараш ашкрезон дуояш дода мегуфт ки хушбахту фирӯз бошад. аммо дили падар кимчихел сиёҳ буду аз пешомади баде гувоҳӣ медод. падар низ ӯро дуои нек дода барояш таманнӯи беҳтаринро изҳор дошт. ҳамин ки домодро ёр-ёр гӯён ба таги чодар дароварданд, насиба гашта барои ӯ нигоҳ карду як сардиро эҳсос кард. ба назараш намуд ки чашмони кабуди осмонии дӯмод беҳаракатанд. аммо аз дил гузаронид ки шояд ба назараш намудагист. то ба тарабхона омадан ӯ чизеро ҳис накарда буд. аммо дар сари мизи пурнозу неъмат вақте ки дасти дӯмод ба дасташ расид, дилаш шувӣ карда ларзид. гашта ба ангуштони дӯмод нигарист. ҳарду панҷаи дӯмод иборат аз 6 ангушт буд. ваҳ, тавба, ин бача 6 ангушт дорад ку? ё ман фирефтаи ишқи шамсуло шуда ӯро ҳамин хел дида истода бошама? базм идома дошт. ҳар гоҳе ки меҳмонон сухан мекарданд, дӯмод ба суханони онҳо аҳамият надода дулунҷа ангури далалии зебобударо мехӯрд. аз ин хӯрдани фашфаши дӯмод ғаши насиба омаду ӯро пӯчида ба гӯшаш гуфт ки хӯрданро бас кунад. аммо ба гӯшаш садои безеби дӯмод омад ки гуфт корат набошад. базм ба охир расиду арӯси дӯмодро ба хонаи бахташон гӯселониданд. насиба ҳангоми хайрухуш падарро сахт ба оғӯш кашида дар гӯшаш оҳиста гуфт ки отаҷон, ин дӯмодатон ба фикрам ки соқ нест. аммо падар ба суханони ӯ аҳамият надода ин ҳамаро эркагии одати духтараш пиндошт. арӯз дар таги чодар нишаста ҳоло ҳам ангуштони шавҳарро фикр мекард. чаро 6 ангушт дошта бошаданд? ҳамин вақт дӯмодро модар пешпеш карда ба таги чодар дароварду ба арӯз бо меҳрубонӣ гуфт ки тамоми чизу чораи сарватам аз ту духтарам. ту акнун келин не, духтари мо ҳастӣ. писари гуламро нигоҳ кун келинҷон. даст ба дуо бардошту аз хона баромад. насиба ба дӯмод ки рост истода буд нигоҳ карда гуфт ассалом. дӯмод давида омада дудаста бо ӯ саломалек карда рӯи кӯрпача дароз кашид. баъд мисли қориазёд кардагӣ бар ин ба арӯз нигариста гуфт шумо зеботарин духтари олам. насиба дар ҷавоб гуфт медонам. дӯмод дигар ба ӯ нигоҳ накарда боз ба хӯрокхӯрӣ сар кард. дар рӯи хона дастурхони пурнозу неъмат густурда шуда буд. тоҳир резондаву чаконда бо дастонаш гӯштбирёнро мехӯрду ба ӯ ҳатто нимнигоҳе намекард. насиба аз дилаш гузаронид ки шояд дӯмод қориишканба асту барояш муҳим хӯрок мебошад.
аммо 6 ангуштони ӯ боз дилашро хавотир кард. домод то нисфи шаб хурду хӯрд. насиба аз дидани ин ҳолати пурхӯрии ӯ иштиҳояшро гум карда чизе ба даҳон набурд. тоҳир зоҳиран хеле зебову болобаланд буд, аммо ин рафторҳои хандаовараш насибаро ҳайрон кард. модари ӯ дам ба дам ба хона омада мепурсид ки ягон чи дар кор аст ё не. аз чеҳраи модараш маълум буд ки аз чизе сахт меҳаросад. шаб тоҳирро хоб гирифту бо ҳамон либосҳои домодиаш ки аз резонда хӯрданаш ифлос шуда буд дар рӯи кӯрпачаи махмалин хобаш бурд. насиба бо либосҳои сапеди арӯсӣ миёни хона рост истода шамсуллоро ба хотир меовард ва ҳис кард ки дар интихоби домод ба иштибоҳи бузурге роҳ додааст. ҳам хандааш омаду ҳам гирьяаш. охир ин одам ё ягон аждаҳо ин қадар мехӯраду сер намекунад. субҳи солеҳон ба рӯяш як чизи хунуке расиду тарсида бедор шуд. тоҳир дар чӯбе қурбоқаеро кашола карда дар рухсораи ӯ бозӣ мекард. насиба бо тамоми қувваташ дод зад. модару падари домод давида омаданд. чӣ шуд духтарам? инро бинед, қурбоқа зинда аст ку? ин писари шумо девона аст магар? не духтарам, ором шав. ӯ ҳамин хел аз кӯдакӣ шух буд. кани тоҳирҷон аз ҷоят хез. тоҳир аз ҷояш хесту чӯби қурбоқа кашолкардагиро гирифта давида аз хона баромад. духтарам, ин тоҳир дар вақташ гӯштингири хуб буд. каме ба касалии рӯҳӣ печиду ба ҳамин ҳол фитод. танҳо ту метавонӣ ӯро аз ин ҳол наҷот диҳӣ. насиба ҳоло ҳам аз тарс мисли барги бед меларзид. шаби дигар домод сагчаеро оварда ба рӯи бистари арӯсиаш сар дод. сагча ав мекарду ҷони насибаро ба лаб меовард. сагчаро гирифту аз тиреза дур партофт. тоҳир бошад аз боиси сагча мисли кӯдак гириста ӯро тела доду аз хона гурехта рафт. нисфи шабӣ ба хона баргашта дар даст як табақ ангур болои бистари сабсафед нишаста бо иштиҳо дулунҷа онро хӯрдан гирифт. насиба дилаш беҳузур шуда аз ҷой хесту ба сӯяш дод зад ки дуртар нишинад. тоҳир ба додзании ӯ итоат карда дуртар нишаст. насиба аз дил гузаронид ки ин ҳама рафторҳои шавҳараш бебало нест, ё девона аст ва ё ягон касали хорӣ. барои ҳамин ҳоло ҳам сари вақт аст ки ӯ гурехта ба хонаи падар баргардад. вале аз маросими тӯй ҳамагӣ 4 рӯз сипарӣ шуда буду халос. насиба дар ин хона ягон кор намекард. барои кори хона хизматгорон буданд. тоҳир боре ба ӯ гуфт ки медонӣ зӯҳроро дар боло занҷирбанд кардаанд. зӯҳро кист? зӯҳро ин манам. аз ин суханони тоҳир ӯ чизеро сарфам нарафт. аммо ҳис кард ки зери коса нимкосаест. аз хизматгор оҳиста пурсид ки зӯҳро кӣ аст? зӯҳро хоҳари тоҳир аст. ҳарду дугоник ба дунё омадаанд. ӯ ҳам мисли тоҳир айби модарзодӣ дорад. насиба аз дасти тоҳир дошту гуфт: биё кани равем зӯҳроро хабар гирем. онҳо ба ошонаи панҷум баромаданду садои нолиши ба нолиши гурба шабоҳат дошта аз утоқе баромад. тоҳир дарро кушоду насиба духтареро дид ки шабеҳи тоҳир, аммо бо дастони занҷирбанд. насиба зӯҳрои занҷирбандро диду қариб ки аз тарс фарёд занад, аммо боз хомӯширо пеша карда ба дохили ҳуҷра даромад. зӯҳро аз тоҳир дида зеботар буд. ӯ онҳоро дида зорӣ кард ки дастонашро кушоянд. насиба тоқат накарда дастони ӯро кушоданӣ шуд, аммо ба занҷир калид карда қулф карда буданд. зӯҳро мисли гург улос кашида боз зорӣ кард ки дастонашро кушоянд. тоҳир, калидро биёр, зӯҳроро озод кунем. не, оча маро бо табар мекушад. насиба дид ки аллакай вазъи симои зӯҳро вайрон шуда ба мисли модагург ба онҳо ҳуҷум карданӣ аст. дасти тоҳирро гирифту аз ҳуҷра берун баромад. шаби дароз хобҳои воҳиманок диду тарсида дигар хобаш набурд. субҳ нақша кашид ки буғчаи либосҳояшро мегираду оҳиста аз ин хона гурехта меравад.
аммо субҳи солиҳон ӯро гирияи дардноки тоҳир аз ин роҳ баргардонид. тоҳир дар кунҷи хона нишаста худ ба худ мегуфт: очам чаро маро ба дунё овард? ман мурдагиам, аммо очам мехоҳад ки ман зинда бошам. маро кайҳо гӯронидаанд. ин суханони хеле дардноки тоҳир ба дили Насиба асар карду аз дил гузаронид ки боз ками дигар ба зиндагии ба ном тоқат мекунад. тоҳир он рӯз аз хона набаромада даруни бистар печутоб мехӯрд. ин ҳолати ӯро модар дида ба келинаш маънидорона хитоб кард: келин, шаварат ба ошёнаи панҷум баромада буд? Не, росташро гӯй. ҳа холаҷон, чаро ӯро кашола карда бурдӣ? ҳар вақте ки ӯ зӯҳроро бинад якбора аҳволаш бад мешавад. охир онҳо дар 1 соат ба дунё омадаанд. чаро холаҷон, онҳо ба чунин рӯз гирифторанд? акнун ки сирри оилаи моро медонӣ, ман ҳамаашро ба ту нақл мекунам. ин дугоникҳо фарзандони апаи ман кибирёянд. ман Фотима ҳастам. мо низ дугоник будем. апаам ҳангоми тавлиди онҳо сари фарзанд рафту онҳоро ба ман гузошт. мани наварӯз онҳоро бо чӣ азобҳо калон кардам. шаварам ки маро самимӣ дӯст медошт, онҳоро чун фарзандонаш қабул кард. аммо дар синни 4-солагӣ ҳис кардам ки ҳарду кимчихел ба дигар кӯдакон монанд нестанд. ба назди духтур рафта ташхис гузаронидам. баъди чанде маълум шуд ки ҳарду ҳам ноқисулақланд. ин хабарро шунида аз иштиҳову аз гапи задан муддате мондам. ин лаҳза Фотима хола оҳи пурдарде кашиду давоми зиндагии гузаштаашро ба келинаш нақл кард. вақте ки беақлу носолим будани тоҳиру зӯҳроро фаҳмидем, тамоман зиндагӣ бароямон маънияшро гум кард. охир ҳарчанд тамоми даъвоҳоро карда бошем ҳам, худованд ба ману шавҳарам фарзанд надод. умедвор будем ки тоҳиру зӯҳро дар пирӣ дастамонро мегиранд, аммо бо ҳукми тақдир баръакс шуд. ману шавҳарам кӯдакони девонаро нигоҳубин мекунем. ман аҳамият медодам ки нисбати зӯҳро тоҳир ақлаш дигархелтар аст ва гоҳо рафторҳое мекунад ки одами дидагӣ гумон намекунад ӯ ҷиндӣ аст. барои ҳамин ӯро бо ҳазор ҳавас зан додем. келинҷон, тамоми ин қаср боигариамро ба номат мекунам. фақат ки шаваратро напартову ин сирро ҳаргиз ба касе нагӯй. ҳамсояҳо гумон мекунанд ки тоҳир дар ҷанги гӯштин каме бемор шудаасту халос. дар бораи вуҷуд доштани зӯҳро онҳо намедонанд, чунки ба ин маҳалла мо 3 сол шуд ки кӯчида омадаем. акнун худат фикр куну хулосаатро ба ман бигӯ. майлаш, гиряолуд ҷавоб дод Насиба. баъди 3 рӯзу 3 шаб фикр кардан, ӯ дар дил ба хулосае омад ки дар ин хона ҳамчу келин мемонад, чунки агар ба хона баргардад як умр номаш бева мешавад. беҳтараш бо ин ҷавони камақл зиндагӣ карда дуои неки хусуру хуштомандро мегирад. тақдираш чунин будааст. хуштоманд ин суханони келинро гӯш карда ӯро модарвор ба оғӯш кашида гирья кард. тоҳир думдуми арӯсаш мегашт. Насиба ӯро пеш карда мегуфт: рафта ба хона хоб кун. аммо тоҳир ба суханони ӯ эътиборе надода, ҳангоми хӯрокпазиаш ба деги ӯ сангча ё намаки зиёд мепартофт. Насиба химча ба даст ӯро зада зада ба хона медароварду дарро аз рӯяш қулф мекард. рӯзе падару модари Насиба ба меҳмонӣ омаданд. Насиба аз хуштоманд хоҳиш кард ки тоҳирро бурда дар ошёнаи 4 қулф кунанд. падари Насиба сари дастархон домодашро пурсид. Насиба ба зӯр табассуме карда гуфт ки ӯ кор рафтааст. дар куҷо кор мекунад? дар як корхонаи падараш. дурӯғ ҷавоб дод Насиба. бори аввал дар ҳаёташ дурӯғ ки гуфта буд субҳ сурх шуд. ҳамин вақт аз берун садои воҳиманоки хизматгор баромад ки мегуфт: холаи Фотима, давед ки тоҳир худашро аз тиреза кашол кардааст. чӣ? Фотима хола ва меҳмонҳо нимхез шуданд. падару модари Насиба ва Фотима хола садои ваҳшатноки тоҳирро шунида ба боло нигаристанд. тоҳир аз тиреза худро кашол карда дод мегуфт: оча, арӯсам маро дӯст намедорад ва маро маҳкам кард. ин рафтори аҷиби домодаш ба дили падар
шупа афтонду пурсид: худоҷон, ин чӣ гап? худатон гуфтед ки писаратон дар кор ҳаст. худоҷон, инҷо ҳоҷати гап нест. ман дар бораи бемории писарам бо келин суҳбат карда будам. отаҷон, шумо зиқ нашавед. ин як бемории муваффақиятиест ки дар фасли баҳору тирамо хуруҷ мекардааст. боз дурӯғ гуфт Насиба ба падар. Тоҳирро маҷбурӣ хизматгорон аз тиреза гирифта ба хона дароварданд. падару модари Насиба гуфтанд ки мо духтарамонро мебарем, шумо писаратонро сиҳат кунед, баъд меорем. аммо ин лаҳза Насиба бо исрор гуфт: не очаҷон, ман ба ҳеҷ куҷо намеравам. худатон маро ба шавҳар додед. инҷо хонаи ман аст. духтарам, мо магар медонистем ки ин писар бемории рӯҳӣ дорад? Насиба боз гуфт: не гуфтам не, ба ҳеҷ куҷо намеравам. падару модараш бо дили афгор бо онҳо хайрхуш карда аз ҳавлӣ баромаданд. фотима хола келинашро ба оғӯш кашида гуфт: ту акнун духтари моӣ, аммо агар дилат хоҳад рафт ба хонаи падарат, ба тақдирам тан медиҳам. шабона Тоҳир ба берун баромаду то дергаҳ наомад. Насиба аз ин хавотир шуда ба ҳавлӣ баромаду ӯро садо кард: Тоҳир, ҳой Тоҳир! аммо ҷавобе нашунид. боз садо кард. ногаҳ Тоҳирро дид ки болои боми ҳамсоя баромада касеро тамошо дорад. давида рафта ӯро ҷанг кард ки аз болои боми ҳамсоя фарояд. аз он ҷо садои баланди келинчаки нави хонадони ҳамсоя баромад ки ӯро дашном медод. шармандагӣ, ин ҷавон маро аз болои бом тамошо дорад. Насиба шарм карда гуфт ки шавҳараш беақл аст ва ӯ хафа нашавад. падари Тоҳир омада чунон ӯро бо тасмаи шимаш зад ки дар баданаш ягон ҷои обод намонд. Тоҳир мисли кӯдак кунчи хона нишаста гирья мекарду зорӣ менамуд ки ӯро ба назди Зӯҳро баранд. ноилоҷ бо розигии хуштоманаш Насиба ӯро ба ҳуҷраи Зӯҳро бурд. Зӯҳрои занҷирбанд ӯро диду фарёд кард: сагчаи ман омадӣ? Тоҳир рафта сари Зӯҳроро сила карду якбора гирьякунон гуфт: Зӯҳро, инҳо маро мезананд, маро мекушанд. ман инҳоро зинда ба зинда мехӯрам. дод зад Зӯҳро. Насиба ин рафтори экизаконро дида дар дил мегуфт ки ҳатто ноқисулақл ҳам бошанд, фарзандони падар ба якдигар меҳрубонанд. вақте ки Тоҳир ором шуд, ӯро аз ҳуҷра бароварданд. баъди хоб карданаш Фотима хола ба ҳуҷраи онҳо даромад. то поси шаб нишаста бо келинаш суҳбат кард. Насиба пурсид ки чаро Зӯҳроро занҷирашро намекушоянд. духтарам, Зӯҳро агар озод бошад, шояд тамоми хонаводаро кушад. як бор дастонашро кушодем. баъди соате ними ҳавлиро оташ зад. пулҳои сандуқро гирифта майда майда намуд. Тоҳирро зери шатта гирифт. маро ҳам аз мӯйҳоям кашола карда қариб ки буғӣ карда кушад. ӯ тамоман вазнин аст. мегӯянд ки чунин ноқисулақлон дар синни 40 солагӣ мемуранд. гоҳо мехоҳам ки сӯзандору гузаронида ӯро аз ҳаёти бемаънӣ маҳрум созам. аммо боз астағфируллоҳ мегӯям. барои ҳамин занҷирбандаш кардем. Фотима хола суханонашро ба охир расонида гирья кард. Насиба аз китфони ӯ дошту тасаллияш дода гуфт: холаҷон, зиқ нашавед. аз ҳамин шаб сар карда ман ба ҷои духтаратон. ташаккур. қарибиҳои субҳ Тоҳир аз бистараш бархеста занашро аз хобаш додзанон бедор карда гуфт ки барояш об диҳад. Насиба аз ҷогаҳ бархесту ба ӯ чой дод. Тоҳир об нӯшиду боз хоб рафт. Насиба ба чеҳраи Тоҳир нигоҳ карда аз дил гузаронид ки чӣ қадар ҷавони зебову вале беақл. вагарна аз ӯ дида хушбахттар зане дар дунё набуд. Тоҳир соатҳои 10 аз хоб бедор шуда арӯсашро садо кард. дид ки Насиба дар ошхона дар ҷунбуҷӯл аст. рафта ба танӯри даргирифта истода об пошид. Насиба ин кори ӯро дида асабаш вайрон шуду ӯро аз ошхона пеш кард. Тоҳир қаҳр карда карсони хамири расидаи нонро бардошта ба даруни танӯр партофт. Насиба давида омада дасти ӯро дошт. аммо Тоҳир сарашро хам карду аз дастони Насиба сахт газид. Насиба аз дард дод зад. Фотима хола давида омаду Тоҳирро зада зада ба хона даровард. Насиба ба ангуштонаш назар кард.
аз ҷои газидагии тоҳир хун мерафту сӯзиши сахте дошт. насиба қариб ки аз дард гирья кунад. фотимахола омада аз номи писараш бахшиш пурсиду сипас аз нав дар танӯр алов монда худаш нонҳоро пухт. тоҳир дар кунҷи хона нишаста худ ба худ чизеро зери лаб замзама мекард. насиба нонҳои гармро ба хона дароварда рӯи дастурхон тунук кард. тоҳир ӯро диду боз суруд хондаан гирифт. насиба гӯш ба қимор истод ки шавари беақлаш чӣ гуфта истодааст. ӯ бошад месуруд: арӯси моро мебаранд, хола надорад. насиба аз ин сурудаи ӯ хандааш омад. тоҳир нонҳои гармро дида омада аз насиба зорӣ кард ки якеашро ба зӯҳро баранд. насиба аз дил гузаронид ки девона ба кори худ ҳушёр аст. хоҳиши ӯро рад накарда ба ошёнаи панҷум баромаданд. зӯҳро бо ҳамон занҷирҳояш дар рӯи ҷогаҳ дароз кашида масти хоб буд. нони гармро тоҳир пешаш гузошта аз пешонии ӯ бӯсид. насиба ин рафтори тоҳирро дида ба худ гуфт ки ин шавҳари беақли ман баъзан вақт корҳое мекунад ки ба девона заррае монандӣ надорад. онҳо ба хонаи худ баргаштанд. тоҳир дар ҳамин ҳавои гарми тобистон палтои қарақулиашро пӯшида ба сараш кулои пашмин пӯшид. насиба худро ба зӯр аз ханда боз дошта пурсид: куҷо меравӣ? ба ҷанозаи Карим. насиба дигар аз ӯ суоле накарда ба назди хуштоманаш рафта пурсид ки чаро тоҳир ин қадар палтои гарм пӯшидааст. Духтарҷон, ин писари бечораи ман рӯзҳои зимистони сард як майкаву шими тунук мепӯшаду тобистони гарм палтову кулоҳ. ва агар дар маҳалла касе мурад ва ё духтаре шавҳар кунад, ӯ зуд дарак меёбаду ба ҳамон хонадон рафта хурсандиву гирья мекунад. ба наздики хонаи ҳамсояи поинамон рафта дар тӯи арӯсии духтари ӯ гирьякунон гуфтааст ки арӯси ӯро ба шавҳар додаанд. домоди бехабар аз беақлии ӯ қариб ки тӯйро вайрон карда баромада равад. саҳар ба хона ҷанозахабаркун омада гуфт ки аз маҳаллаи поим Каримчӯпон вафот кардааст. ин бегуноҳи уболак акнун рафта он ҷо қатори одамони мурдадор гирьяву нола мекунад. тавба, чӣ кор кунам? охир ӯ ақл надорад. фотимахола боз нақл кард ки бори нав арӯсе мемираду субҳи дигараш тоҳир рафта болои қабри ӯ гирья мекунад. насиба аз ин нақлҳои аҷиби хуштоманаш ҳам ғамгин шуду ҳам ҳайрон. фикр кард ки тоҳир бо ин ақли набудааш чӣ хел сарфаҳм меравад ки мурда мурдаасту тӯй. он субҳ тоҳир ба ҷанозаи Карими ҳамдиҳаашон рафту бегоҳӣ омад. чашмонаш аз гирья варамида буданд. насиба пурсид ки чаро дер омадӣ? ман Каримакаро ба хонаи охираташ гуселонидам. кани як бори дигар такрор кун. не, ман сахт гурснаам, арӯсаки зебои ман. чунин тарзи гапзании тоҳир лаҳзае ба дили арӯси арӯси надида фараҳ мебахшид. ба дил мегуфт ки шояд тоҳирро аз камақлӣ табобат карда шавад. дар ин бора ба хуштоманаш суҳбат кард. фотимахола афсӯсхӯрон гуфт: не духтарам, афсӯс ки илоҷе надорад. ману шавҳарам тамоми дуньёро гаштем. онҳоро ба тамоми олимони тиб нишон додем, аммо бефоида. онҳо модарзод беақл ба дуньё омадаанд. фақат ҳамин ки нисбати зӯҳро дида тоҳир камтарак ақлаш баъзе чизҳоро мисли одами солим мегирад. ҳамин тоҳирро ҳам зан доданӣ набудем. аммо шавҳари бечораам доимо мегуфт ки ман тӯи садҳо одамонро хӯрдаам. худам бо ин қадар боигарӣ бори нафареро ба умеди тӯй ба хона даъват накардаам. боз як фолбинзан гуфт ки писаратро зан де, сиҳат шуда меравад. аммо баъди тӯйро гузаронидан сахт пушаймон шудам, чунки тоҳир дигар солим намешавад. туро бадбахт кардем. моро агар тавонӣ бубахш духтарам. холаҷон, ин хел нагӯед, тақдир аст ин ҳама. ман ҳарчанд хушбахт набошам ҳам мисли шумо модари дуввум дорам. насиба дастурхон андохта пеши шавҳараш як коса хомшӯрбои гармро гузошт. тоҳир дасти ношуста фашфашкунон ба хӯрокхӯрӣ сар кард. насиба ба чашмони зебои тоҳир нигоҳ карда аз дил мегузаронид ки чӣ қадар мижгонҳои дарози маъшуқакуш дорад шавҳари беақлаш.
аммо оҳи сарде кашид Насиба ва ӯ ҳам ба хӯрокхӯрӣ сар кард. тоҳир косаи хӯрокро тамом карда боз хӯрок хост. Насиба боз як коса хомшӯрбо овард. хонаи тоза дар як дам аз чошу лош карда хӯрдани тоҳир ифлос гашта буд. Насиба баъди хӯрокхӯрӣ дастурхонро ғундошту ҷогаи шавҳарашро партофт. аммо аз чӣ бошад ки имшаб тоҳир мехост паҳлӯи занаш бихобад. Насиба дар тааҷҷуб монда пурсид ки чаро дар паҳлӯи ман хоб рафтан мехоҳӣ? ҷӯраҳоям мегӯянд ки қати занат хоб кун. ки ӯро чунин масхара карда бошада? зери лаб гуфт Насиба. шаб тоҳир паҳлӯ ба паҳлӯ мегашту аз хокулони дарози хушбӯи Насиба бӯ кашида мегуфт: арӯсаки ман, ту мисли парии даруни оғил дидаам ҳастӣ. чӣ? ту магар бо париҳо гап мезанӣ? ҳа, онҳо маро гир карда мерақсанд. дар куҷо? дар оғил, дар ҳаммом, дар пушти хона, дар боғи себ. баъд чӣ мегӯянд? баъд мегӯянд ки арӯсатро мо мебарем. тавба, гуфт Насиба. Насиба аз тарс дигар суоле ба тоҳир надод. андеша кард ки шояд шавҳараш ба зами беақл будан паривара бошад. охир аз бибиаш шунида буд ки одамони ноқисулақл парӣ доранд. шояд тоҳирам парӣ доштагист ки шабҳо гоҳо баромада куҷое меравад ва субҳ баргашта ба хона меояд. субҳ тоҳир сахт безобидагӣ карда фақат номи зӯҳроро мегирифт. фотимахола давида омада гуфт ки шояд зӯҳро касал шудагист, чунки агар якеи онҳо бемор шавад, дигари сахт безобитаву беқарор мегардад. тоҳирро ба ҳуҷраи зӯҳро бароварданд. ӯ зӯҳроро диду каме ором шуд ва хурсандона рафта ӯро ба оғӯш кашид. зӯҳро беис месулфид. фотимахола ба ӯ маҷбурӣ ҳабби дору доду сипас ба Насиба гуфт ки зӯҳроро 3 сол пештар безанҷир гузоштанду ӯ ба фоҷиае дучор гардид. ин увола ки бегуноҳ дар ҳусну ҷамол беҳад зебо аст, худат тамошо кун. оре, гуфт Насиба. ниҳоят ҳарду ҳам зебоянд, сар ҷунбонид Насиба. мо дар дигар гӯшаи шаҳр зиндагӣ мекардем, нақл кард фотимахола. он рӯз зӯҳро якбора ба кӯча баромаду гумаш кардем. баъди 4 рӯз ӯро нимурдаву нимзинда дар як бинои сохтмонии нимвайрона дарёфтем. либосояш дарида ва лабонаш кап-кабуд кафидагӣ буд. ҳамин қадар пурсидем ки куҷо будӣ, ҷавобе намедод. аниқтараш ақлаш намегирифт. аммо баъди 1 моҳи ин воқеа ман аҳамият додам ки зӯҳро тез-тез дилаш беҳазур шуда қай мекунад. ба шавҳарам гуфтам ки биё ӯро ба ташхиси тиббӣ барем. шояд ягон аъзои баданаш лат хӯрда бошад. он вақт ман гумон карда будам ки касе шояд девона гуфта гӯшворҳои тиллоиашро аз гӯшаш кашида дуздида, сипас ӯро шаттаву шалоқ зада бошад. ҳеҷ ба гӯшаи хаёлам намеомад ки ӯро таҷовуз карда бошанд. аммо баъди ташхиси пурраи тиббӣ духтур маро ба гӯшае ҷиғ заду оҳиста гуфт ки духтаратон ҳомила аст. ҳуш аз сарам париду қариб ки дилам кафида мурам. дар батнаш тифлист 3.5 ҳафтаина дорад, гуфт духтур. тавба, ин бечораи беақлро ки ба номусаш расида бошад? он вақт аз сарам 1001 фикр мегузашт. хок бар сарам, ин кори кадом беимону номусулмон бошаданд? ману шавҳарам хостем ки ба кормандони милитсия муроҷиат карда одами гунаҳгорро дарёбем. аммо шавҳарам ки дар вазифаи калон кор мекунад, аз номи бадаш тарсида гуфт ки кори шудагӣ шуд, ӯро исқоти ҳам карда дар хона маҳкам мекунем, дигар илоҷе надорем. манам ба ин фикри шавҳарам розӣ шудам. ин духтари беақли маро дар куҷои кадом ҳайвонсурате таҷовуз карда буд. баъди ин воқеаи мудҳиш зӯҳро тамоман мисли саги девона гардид. касе ки аз пеши роҳаш барояд, буғӣ карда куштанӣ мешуд. ҳатто агар лаҳзае ба тоҳир танҳо монад, ӯро аз гулӯяш дошта бар замин афтонда пахшаш мекард. ба ҷуз занҷирбанд карданаш дигар илоҷе намонд. чаро ба девонахонаи кӯктош набурдед? пурсид Насиба. як бор бурдем, ҷавоб дод фотимахола. аммо як шиноси нону намакхӯр гуфт ки онҷо вазъияти одамони бемор хело бад аст. барои ҳамин дигар набурдемаш. диламон нашуд. ба ҳар ҳол тоҳиру зӯҳро барои ман ва барои шавҳарам
мисли фарзандонамонанд. ба тақдирамон тан додаем. тавба, одамон ин қадар ваҳшатанд. охир зӯро ақл надорад ки ин кори бадро ба ӯ раво дида бошад, гуфт Насиба. Насиба гуфт: холаҷон, як савол. холаҷон, як савол. марҳамат. тоҳир мегӯяд ки парӣ дорад. медонам, гуфт Фотима хола. шабҳо гиргирди ҳавлӣ гашта бо касе гап мезад. он вақтҳо тоҳиру зӯҳро 11 сола буданд. ман мушоҳида мекардам ки онҳо шабона ба оғил даромада рақсу бозӣ мекунанд. париҳо ба одамони ноқисулақл бештар ёр мегарданд. ту натарс келинҷон, сураи ёсинро хону бихоб. чизеву касе ба ту зарар намерасонад. холаҷон, гуфт Насиба, шабҳо ба тоҳир нигариста мехоҳам ки бо меҳр ба оғӯш бикашам. чеҳраи ӯ чунон рӯшану мусаффо аст ки кас ҳеҷ гумон намекунад ки ӯ девона аст. медонам духтарам, аммо аз дасти мо бандагон чизе намеояд. ба ҳаминаш ҳам шукр. Насиба дасти тоҳирро қапида ба хонаи хоб бурд. тоҳир зери лаб мегуфт: зӯҳроро қамчинпарӣ бо худаш ба пушти кӯи қоф мебараду маро не. тоҳир, биё каме хоб равем, гуфт Насиба. ман хоб кунам, ту алла мегӯӣ? пурсид тоҳир. майлаш. ӯ алла мегуфту тоҳир хоб мерафт. баъди ба хоби ширин фурӯ рафтани тоҳир, Насиба аз ҳуҷрааш баромаду аз паси ҳавлопазӣ шуд. охир баъди 2 рӯз иди қурбон асту ҳамаи ҳамсояҳо хешу таборон барои дидорбинии наварӯс меоянд. Насиба ҳалворо пухту аз паси орзуқпазӣ буд ки тоҳир давида аз хона баромада пурсид ки очам канӣ, ман ба тӯй меравам. ба тӯй кӣ? пурсид Насиба. ба тӯи Аҳмад полвон. Фотима хола садои писарашро шунида ба савни ҳавлӣ баромад. писарҷонам, нарав, он ҷо сад бисёр аст, боз нагазад. не, меравам, бо тамоми овоз дод зад тоҳир. майлаш, майлаш, гуфт Фотима хола. Фотима хола ноилоҷ розигӣ доду оҳиста аз писари ҳамсоя хоҳиш кард ки аз паси тоҳир ба тӯйхона рафта назорат кунад. охир тоҳир дар ҳама тӯйҳои маҳалла рафта ба арӯс шунаво мегуфт ки ту арӯси манӣ. Насиба ба тоҳир сару либоси тоза пӯшониду бо ҳавас ба намуди зоҳирии ӯ нигариста қариб ки гирья кунад. охир агар ақлашам мисли ҳуснаш зебо мешуд, он гоҳ ӯ хушбахттарин зани дунё ҳисоб меёфт. тоҳир ба тӯйхона рафт. Фотима хола аз паси ӯ бо ҳасрат нигариста гуфт: худоё, худовандо, маро бубахш. аммо дилам ба ин девонаи бегуноҳ месӯзад. ақл ки надорад, ба тӯи одами бегуна рафта худро хандасори мардум мегардонад. ҳар дафъа ӯро зада зада аз тӯйхона берун мекунанд. охир рафта аз либоси арӯс медораду гирья карда мегӯяд ки арӯси маро мебаранд. холаҷон, гуфт Насиба, зиқ нашавед. шояд дигар ӯро аз дар берун намонем. намешавад. тамоми хонаро бо садои воҳиманокаш ба дод меорад. охир барои ҳамин ман барои ба кӯча баромаданаш иҷозат медиҳам. холаҷон, гуфт Насиба, дина шаб мегӯяд ки ҷӯраҳоям мепурсанд ки арӯсатро шабҳо чӣ кор мекунӣ. бовар кунед, аз ин суханони ӯ тарсидам. боз ягон бачаҳои бадахлоқ ягон рафтори номатлубро барояш ёд надиҳанд. Фотима хола пас аз шунидани сухани Насиба гуфт: ваҳ тавба, пас ман бо шаварам имшаб маслиҳат мекунему ӯро 1 ҳафта дар хона нигаҳ медорем. тоҳир шабона дер ба хона баргашт. либосҳояш хоколуду рангу рӯяш аз задан кап-кабуд гашта буд. маълум буд ки касе ӯро хуб кӯфтааст. Фотима хола ӯро ба ташно бурда обозӣ даронду сипас келинашро ҷиғ зада илтимос кард ки ба захмҳои рухсорааш ва зонувони ӯ ягон малҳам бимолад. Насиба гирьяолуд шаварашро ба хона дароварда ба ҷогаҳ хобонду пояашро маст карда малҳам молид. ҳамин вақт тоҳир аз банди дастони ӯ бо шаст қапиду гуфт: ту зани манӣ? оре, сарде дастамро, гуфт Насиба. пас чаро шабҳо барои ман намерақсӣ? ба ту кӣ гуфт ки шабҳо бояд зан барои шавҳар бирақсад? ҷӯрам Алишер. кӣ? Алишери Крутой. ӯ ахмақ аст. ин гапҳо дурӯғанд, фаҳмидӣ? майлаш, гунаҳгорона сар хам кард тоҳир. мижаҳои зебояш бо ҳам хӯрданду қариб ки Насиба хам шуда ӯро бо меҳр бибӯсад. баъди хоб рафтани тоҳир, Насиба як чойи кабуд дам карду хуштоманашро ба ҳуҷрааш даъват кард. холаҷон, илтимос дигар тоҳирро ба ҳеҷ куҷо намонед.
чаро чӣ шуд? Алишери Крутой гуфтанӣ ҳаммаҳаллаашон ба ӯ гапҳои қабеҳ ёд додааст. Алишери Крутой гуфтанӣ ҳаммаҳаллаатон ба ӯ гапҳои қабеҳ ёд додааст. медонам ин Алишери ахмақро. чанд бор ба ӯ гуфта будам ки ба писари ман наздик нашав, нафаҳмид. исто ман ӯро ба милиса медиҳам. холаҷон, дилам месӯзад барои Тоҳир, аммо аз дасти ману шумо чизе намеояд. вале муддате ӯро набояд ба кӯча танҳо монем ки гардад. рост гуфтӣ Келимҷон. падарашон ҳам мегӯяд ки Тоҳирро ба муддати 20 рӯз барои табобат ба беморхонаи касалиҳои рӯҳӣ мебарем. майлаш, туро бошад шавҳарам мегӯяд ки бо баҳонаи ҳафта бурдан ба хонаи модараш бурдан мемонем, то каме хастагии рӯҳияшро бардорад. майлаш холаҷон. вақте ки Тоҳирро дасту пояшро баста ба беморхона мебурданд, ӯ кӯдаквор гирья мекард. арӯсаки зебои ман, маро напарто, маро он ҷо куштанӣ мебаранд. иҷозат деҳ ки падару модарамро кушта дар пеши мошин лӯхтак бар ин гузорам. Тоҳирҷон, зиқ нашав, туро онҳо ба тамошо мебаранд. боз меоӣ. хайр, гирья накун. не, инҳо дурӯғ мегӯянд. маро мисли зӯҳро бурда маҳкам мекунанд. гирьяи Тоҳир замину осмонро ба ларза меовард. баъди бурдани Тоҳир, Насиба либосҳои зебояшро пӯшида худро ороста кард. Фотима хола бо шавҳараш ӯро ба хонаи падар барои ҳафта бурданд. падари Насиба ӯро дидан замон ҳой-ҳой гиристу барои домоди интихоб кардааш изҳори пушаймонӣ кард. маро бубахш, духтари азизам. ҳаётатро сӯзондам. не, падар, ман хушбахтам. ин тақдир аст. ту дигар ба он хона намеравӣ, фаҳмидӣ? бо исрор гуфт модар. модарҷон, дар ин бора баъд маслиҳат мекунем, гуфт Насиба. Тоҳир дар беморхона фақат мегиристу арӯсакам мегуфт. ин ҷавони модарзоди беақл ба арӯсакаш одат карда буд. бо таври худ ӯро дӯст дошта буд. ҳатто девонаҳо ҳам метавонанд ошиқ шаванд. шабона баъди зиёфати падар оростан, Насиба ба хонаи хоб даромаду аксҳои давраи ҷавонӣ бо ишқи аввалаш гирифтаро оҳиста аз ҷои пинҳон кардааш гирифта пора пора кард. дилакаш гум зад ба ёди ишқи аввалаш. агар тақдираш бо он ҷавони деҳотии оддӣ мепайваст, шояд ин қадар бадбахт намешуд. аммо симои зебову фариштаи шавҳараш пеши рӯяш омаданду боз андешаҳояш ба дигар тараф рафт. оҳ Тоҳир, ман ҳам ба чашмони зебои ту одат кардам. агар ту ақл медоштӣ, шояд зиндагии ман мисли асал ширин мегузашт. Насиба шаб хоб дид ки бобои раҳматияш омада болишти модарашро аз сараш гирифту бо қаҳр баромада рафт. тарсида аз хобаш бедор шуд Насиба. таъбири хобам чӣ бошад? чаро раҳмати бобоям болишти модарҷонамро аз таги сарам кашида гирифтаанд? баъди 3 рӯз модари Насиба якбора рӯи ҳавлӣ вой сарам гуфту таппи карда афтод. мошини ёрии таъҷилиро ҷеғ заданд, аммо то ба беморхона расидан ӯ вафот кард. Насиба аз фироқи модари ғамгусор ғамбода шуда пӯсту устухон гардид. фотима хола бо шавҳараш аз ин хабари шум огоҳ шуда омада то маросими чили модарашро гузаронидан бо ӯ ҳамроҳӣ карданд. бахусус хусураш барои маросимро дар сатҳи баланд гузаронидан сахт кӯмаки моддӣ намуд. баъди маросими чили модарро гузаронидан падар гуфт ки духтарам интихоб аз туст. агар равӣ худат медонӣ, агар наравӣ нури дида болои сар. не падарҷон, хонаи ман онҷост. Тоҳир аввалин бахти ман аст. Тоҳирро ба хона бозгашт оварданд. баъди омаданаш ӯ каме дигаргун шуда буд. шабҳо то саҳар чароғро мегиронду суруд мехонд, ё ин ки як табақ ангуру анорро оварда мехӯрд. гоҳо Насибаи хобро кашола карда маҷбур мекард ки барояш суруд хонад ва суруди дӯстдоштааш оҳ чу майда майда буд. Насиба ҳам мисли ӯ гоҳо худро ба девонагӣ зада суруд мехонд. гумон мекард ки каме асабҳояш ором мегардад. бори хуштоманаш шабона аз овози сурудхонии онҳо хавотир шуда дарашонро тақ-тақ кард. тинҷӣ аст духтарам? тинҷ холаҷон, ман дигар илоҷ надорам. ӯ ки хоб нест, ман ҳам бедорам. Тоҳир кани хоб рав? не, агар хоб кунам париҳоям омада маро мебаранд аз бари арӯсам. боре субҳи солиҳон Насиба аз хоб хесту дар бистараш Тоҳирро надида
боз хавотир шуд. осемасар ба берун баромад. тоҳир гирдогирди ҳавлӣ як чӯбро миёни пойҳояш гирифта их чухчух гуфта медавид. насиба девона шуду рафта бо қар чӯбро аз дасташ гирифту як шапотӣ барояш зад. тоҳир ӯро ҳақорат карда аз ҳавлӣ гурехта рафт. насиба аз кори кардааш пушаймон ба кӯча баромад. дар миёни кӯча мошини хориҷии мерседес меистод. тоҳир рафта ба он мошин нишаст. насиба рақамҳои онро дар хотираш маҳфуз нигаҳ дошт. ронандаи ҷавони тахминан мӯйҷингил бо диққат ба насиба нигариста садо кард: янга, хавотир нашавед, ману тоҳир ҳамсину солем. ӯро ман озор намедиҳам. ман алишер ҳастам. кани шавари маро ба хубӣ аз мошинат фарор? майлаш, дод назан. ман хаёл карда будам ки ба ин ҷиндӣ зани мисли худаш девона додаанд. аммо аз рафторҳои ту аён аст ки ту солимақлӣ ва ҳатто зебоӣ. даф шав, гуфт насиба ва дасти шавҳарро гирифта мисли кӯдак ӯро кашолакунон ба ҳавлӣ даровард. хориаш омад. охир ҳар касу нокас ӯро таъна мекунад ки шавҳарат девона аст. тоҳир модарашро дар саҳни ҳавлӣ дида давида омада гуфт ки оча, ин арӯси овардагиат маро зад. задам, хуб кардам. гуноҳ кардӣ, гуфт насиба ва бо тафсил асли воқеаро ба хуштомонаш нақл кард. ин алишер нашуд як бало шуд. чаро ин қадар ба писари беақли ман кордор аст ӯ? ман як бор ӯро ба милиса додам. онҳо гуфтанд ки писари ту ақл надорад ва дурӯғ мегӯяд. алишер баъди дидани зани зебои тоҳир ақлу ҳушашро гум кард ва дар дил аҳд кард ки то ӯро аз тоҳир ҷудо карда заҳм накунад, ором намешавад. насиба баъди анҷоми корҳои хона ба хона даромада дам гирифтан хост. тоҳир ҳам аз паси ӯ ба хона даромаду гуфт ки ӯ ба назди зардпарӣ меравад. чӣ? куҷо меравӣ? пеши зардпарӣ? ту дигар арӯси ман нестӣ. уф, ба дилам задӣ. куҷое меравӣ? рав. насиба хаставу ғамзада худро ба рӯи бистар партофту ба хоби ширин фурӯ рафт. хуштоманаш боре ба хона даромаду ӯро хоб дида дигар безобита накард. тоҳир бошад ба ҳавлӣ баромада ба рӯи арӯсаш дар ҷои майдача моҳӣ мекофт. дар як пиёла чанд дона шулук қапида оварду онҳоро аз даруни об гирифта ба рухсораи зебои насиба гузошт. насиба аз як чизи лағжонаку хунук барояш якбора расида буд, тарсида бедор шуд. ин чӣ аст? бо тамоми овоз дод зад ӯ. хуштомани меҳрубон давида омаду шулукҳоро ҷамъ карда бурда партофт. тоҳир, агар ҳамин дафъа инро ба хона дарорӣ, боз ба беморхона мебаремта. ин моҳӣ буд барои арӯси ман. дигар наёр ба хона инҳоро, фаҳмидӣ? фаҳмидам. тоҳир боз аз ҷой хесту ба берун баромад. насиб аз тарс кабкабуд гашта дигар чизе намегуфт. фотимахола ин ҳолати ӯро дида гуфт: духтарам, нашуд, акнун биё рав ба хонаатон. не холаҷон, шумо акнун ба ҷои модарам. акнун ин ду зани тақдирашон сахт бо ҳам мисли модару духтар гашта буданд. он шаб тоҳир ба хона даромада мисли одамони солимақл аз арӯсаш бахшиш пурсид. майлаш, ҳайрон шуд насиба. лаҳзае гумон кард ки мӯъҷизае рух додаасту шавари беақлаш ақлдор шудааст. шабона тоҳир якбора ба печутоб даромад. насиба хуштоманашро фарёд кард. фотимахола ӯро кашола карда ба ошонаи панҷум ба назди зӯҳро бурд. зӯҳро тоҳирро диду гирья кард. инҳо ба якдигар наметавонанд. агар яке ғамгин шавад, дигари ҳам ғамгин мешавад. ана ҳозир дидӣ? зӯҳро ки каме бемор шуда буд, тоҳир ҳам худро бад ҳис кард. модарашон вақти ҳомиладориашон ба хонаи ҳамсоя мераваду духтарчаи ноқисулақли ӯро дида якбора дод мезанад ва дилаш бад бурда зери лаб мегӯяд: ин кӯдаки камақлро аз назди чашмони ман дур кунед. ана оқибаташ. худаш раҳматӣ ду тифли экизаки беақл таваллуд карду ҳам онҳоро ба азоб мононду ҳам моро. барои ҳамин духтарам ҳеҷ гоҳ дар зиндагӣ ба ҳоли касе наханду дилатро аз ягон каси махав дур нагир. майлаш очаҷон. тоҳиру зӯҳро якдигарро меҳрубонӣ карда байни худ гапҳои ҳархела мегуфтанд. тоҳир ба ӯ гуфт: зӯҳро маро мекушанд. ман онҳоро мекушам, натарс. биё ҳардуямон ба назди зардпарӣ меравем. ту шабона арӯсатро буғӣ карда кушу гурез назди ман биё. ин суханони ваҳшатноки онҳо ҳатто фотимахоларо ба ҳаррос овард. барои ҳамин шабона ба келинаш омада хобид. тоҳир шаб хоб накарда ба кӯча баромад. субҳ бошад ба хона даромада рӯзи дароз хобид. насиба бо хизматгорзан корҳои хонаро ба анҷом расонида
аз пайи хӯрокпазӣ шуд. ҳамин вақт дари ҳавлӣ тахтах шуду ӯ рафта дарро кушод. рӯбарӯяш ҳамон Алишер меистод. саломи ангаҷон, ба ман Тоҳир дар кор аст. ман дина ба ту гуфта будам ки шавари маро кор нагир. ман ба ӯ бадие накардам. як мулои зӯр ҳаст. ҳамон ҷо ӯро барои хондан мебарам. бовар кун янга. не, дурӯғ нагӯй. фотима хола дар хона набуд. Алишер ба суханони Насиба аҳамияте надода ба даруни ҳавлӣ даромаду номи Тоҳирро гирифта фарёд кард. Тоҳир аз хобаш давида хесту ба саҳни ҳавлӣ баромад. Алишерро дидан замон ба чеҳрааш хурсандӣ дамид. ба Насиба зарраи гӯш накарда аз паси Алишер рафт. Насиба ба хуштомонаш занг зада гуфт ки Алишер омаду Тоҳирро бо худ бурд. бегоҳӣ Алишер бо Тоҳир баргашта омада ба ҳавлӣ даромаду Фотима холаро фарёд кард. холаи Фотима, ассалом, хубед? ман туро оқибат ба маҳкама мекашам. хола, ман чӣ гуноҳ кардам охир? пурсед ки Тоҳир ба куҷо рафт. ӯро назди як мулои зӯр бурдам. ӯро хонондам. рост мегӯӣ? ба худо дилам месӯзад. даро ба хона як даҳан чой нӯш. хӯрок тайёр аст. майлаш холаҷон. дар ҳақиқат он шаб Тоҳир хеле орому бо тамкин буд. Насиба аз дил гузаронид ки шояд Алишер дӯсти беғараз бошад. аммо Алишер ин дам ошиқи шаҳидои Насиба гашта буду. хобаш намебурду фикр мекард ки чӣ тавр Насибаро ба худ моил карда аз ин девона ҷудо созад. нақшааш ин буд ки аввал дили хонагиҳои Тоҳирро ёфта ба хонадони онҳо роҳ ёбад. сипас дили Зӯҳроро ёфтан дар кор аст. барои ин дар нақшааш Тоҳирро хуб гапу кор ёд медиҳаду ҷони занашро ба лаб меорад. он гоҳ Насиба худаш аз ин хонаи девонаҳо баромада рафтанӣ мешавад. анабаъд Алишер ӯро ба занӣ мегирад. Алишер зуд ба хонаи онҳо омада Тоҳирро ба худ ба ҷои кораш мебурд. Тоҳир чизе ки ӯ мегуфт иҷро мекард. рӯзе Алишер гуфт ки дар шаб дар бистари занаш аз мӯйҳояш кашола карда ягон ҷояшро сахт биказад. Тоҳири беақл шабона аз рӯи гуфтаҳои ӯ амал карда Насибаро худ аз мӯйҳои дарозаш якбора кашида аз беғи гӯшаш бо тамоми қувваташ газид. Насиба додгӯён ӯро аз худ тела дода ба саҳни ҳавлӣ давид. Фотима хола ин аҳволро дида Тоҳирро аз дастонаш кашида маҷбур кашолакунон ба ҳуҷраи Зӯҳро бурду он ҷо занҷирбандаш кард. Тоҳир мегиристу бахшиш мепурсид. Насиба баъди ин воқеа ба даҳшат фитода хаёливу хотирпарешон гардид. 3 рӯзу 3 шаб Тоҳир занҷирбанд буд. аммо Тоҳир дар ин муддат ба даҳон чизе намебурду фақат арӯсакам мегуфт. Фотима хола дар дил андеша мекард ки шояд девонаҳо ҳам ошиқ мешуданд. пас чаро Тоҳир агар соате аз занаш ҷудо шавад ба оҳу воҳ медарояд. Фотима хола як дугонае дошт ки доимо назди муллову фолбин мерафт. ҳамин дугонааш аз сирри хонаи онҳо огаҳӣ дошт. рӯзе ба меҳмонӣ омада келини зебои ӯро диду маслиҳат дод. медони дугонаҷон, як шиносам аҳволи зори туро дошт. бачааш кам ақл буд. бо умед зан доданд ки каме ақлаш медарояд, аммо нашуд. ин шиносам ба хотири бенасл намондан бачаашро маҷбур кард ки бо занаш ҳамхобагӣ кунад. аз онҳо фарзанд таваллуд ёфт. аммо медонӣ ки бо мӯъҷизаи худованд фарзандонаш солим ба дунё омаданд. ман дар ин бора ба келинам ҳеҷ гоҳ суҳбат накардаам. шарм медорам. бовар кун дугонаҷон. ақалан барои худаш таваллуд кунад? аз ин девонаи уболак магар бачаи соқ таваллуд мешавад? чӣ хел ба келинам ин гапҳоро гӯям? худаш ба зӯр гаштааст. кадом рӯз мисли писарам девона мешавад? дугонаҷон, дар вақташ гуфтаамад ки ин девонаҳоро бурда ба кӯктош супору худат кайф карда гард. ту боши фарзанд надорам гӯён як умр девонабонӣ карда гашти. инҳоро худо ҳамин хел кардааст. тақдирам ҳамин будааст дугона. Фотима хола дар бораи суханҳои дугонааш хело фикр карду оқибат ба хулосае омад ки дар ин хусус боре бо келинаш ошкоро суҳбат хоҳад кард. Насиба баъди шунидани ин гапҳои хуштоманд аввал баланд хандиду сипас ҷиддӣ ва омирона гуфт: очаҷон, ман ку розӣ, аммо ин шавари беақли ман. Насиба якбора гиристу бо алам дарди ниҳонашро иқрор шуд. очаҷон, шумо ба ҷои модарам ҳастед. ман рости гапро мегӯям. ман ҷавонеро дӯст медоштам бо номи Шамсулло. ба хотири он ки ӯ камбағал буду дар шаҳр хона надошт, падару модарам хостгории ӯро рад карданд. ман дар ҳаётам фақат ӯро дӯст доштаам. як боракак дар мулоқоти ошиқонаамон ӯ маро бӯсидааст. бахтамро дар шавҳарам диданӣ будам. аммо шавҳарам беақл асту меҳрубониро намедонад. чӣ тавр ман ӯро мебӯсаму ба оғӯш мекашам? бигӯед.
магар ман чунин зиндагиро орзу мекардам. бас кун духтарам, диламро хун кардӣ. дигар тоқати дидани ашки ҳасратноки туро надорам. биё духтарам, ба хонаатон рав. бахтатро ёбу хушбахт шав. ту ҳоло хеле ҷавонӣ. оҳ очаҷон. Насиба шаб дар бистар паҳлӯ ба паҳлӯ гашта зиндагии ба номашро фикр мекард. ба тоҳири хӯроккашида хобида нигариста, то рафт дилаш ба ӯ месӯхту раҳмаш меомад. охир чеҳраи зебои тоҳир, мижгонҳои дарозаш, дандонҳои марворидаш, абрувони пайвастааш одами аввалин бор дидагиро ба худ зуд ҷалб месохт. худоё, ӯро ин қадар зебо офаридӣ, пас чаро ақлаш надодӣ ки занеро хушбахт созад? охир зиндагӣ бе ин ҳам кӯтоҳ аст. тоҳири биҳиштии ман. бибиаш мегуфт ки девонаҳо ҳам моли биҳиштанд. дар ин дунё осоиш надоранд, вале дар он дунё биҳишт насибашон аст. насиба бо меҳр ба тоҳир наздик шуду ӯро беихтиёр бӯса кард. тоҳир бедор шуда ӯро сахт ба оғӯш кашиду гуфт: арӯсаки зебои ман, натарс, ман намегузорам ки зардпарӣ туро бидуздад. субҳ насиба давида рафта ба ташноб даромад. фотимахола ин ҳолатро дида аз дилаш гузаронид ки байни насиба ва тоҳир шаби васл гузаштааст. ҳам хурсанд шуду ҳам ғамгин. тоҳир бошад ҳанӯз хоб буд. насиба дар дил худоро зорӣ мекард ки агар фарзанд шавад, солеҳу боақл таваллуд гардад. тоҳир баъди аз хоб хестан ба саҳни ҳавлӣ баромаду ба модар гуфт: оча, арӯсаки ман канӣ? ӯ дар ошхона аст. ту рафта ба ташноб обозӣ кун, фаҳмидӣ? арӯсакам агӯ ки мана обозӣ даронад. тоҳир баъди обозӣ кардан ба хона даромад. дар ҳавои гарм палтои қарақулиашро боз пӯшида, ба сараш кулои пашмин пӯшиду баромад. ин ҳолатро дида насиба давид аз пасаш. аммо аллакай тоҳир он тарафи кӯча гузашта буд. дар он тарафи кӯча алишер бо мошинаш меистод. ӯ аз дур тоҳирро бо палтои қарақулӣ дида хуб масхара карду сипас ӯро наздаш фарёд кард. тоҳир рафта ба мошинаш нишаст. насиба гашта ба хона даромад. бегоҳӣ тоҳир ба хона омаду оҳиста насибаро ҷеғ зада гуфт ки ина гир, алишер ба ту фиристод. дар дасти тоҳир хатчае буд. насиба ҳайрон хатро кушод. салом янгаи бетақдирам. ман алишери шайдои ҳусни туям. ҳайф ки ту бар ин гулдухтарро ба ин девонаи худо додаам. ту зеби ӯ надорӣ. ту зеби ман ҳастӣ. агар хоҳӣ барояд тамоми дунёро нисор мекунам. биё зани ман шав. агар ба ҳамин гапҳои ман розӣ бишавӣ, пас пагоҳ туро назди чашмасори маҳалла интизор мешавам. ин хати ошиқонаи алишер насибаро ба ғазаб оварду хост ки ӯро бурда ба хусуру хуштомонаш нишон диҳад. аммо боз таҳаммул карду онро ҳарзагӯён даронда партофт. аз байн 2 рӯз гузашту боз тоҳир ба кӯча баромаду то дергаҳ бедарак шуд. писарбачаи ҳамсоя янгагӯён ба хонаашон омаду ӯро фарёд карда хатчае дод. дар он омада буд: салом янгаи зебоям. агар ҳозир ба назди мағозаи лола набиёӣ, пас тоҳири камақлатро дигар намебинӣ. шояд дар таги мошин мурда монад. ин девона ба кӣ дар кор? пас зинда мондани ӯро хоҳӣ? биё. мактуб беимзо буд, аммо аён буд ки аз алишер аст. насиба аз хизматгорзан фаҳмида буд ки ин ҷавони сарватманд дар ин маҳалла бо шӯрапуштиаш маъруфу машҳур аст. алишер писари санҷари балтика буд ки муддати 21 сол дар маҳбас нишаста баромада буд. модари ҷавони алишер 3 сол пештар худро миёни ҳавлӣ сӯзишворӣ пошида оташ зада вафот кардааст. худи алишер як бор занг гирифта аз ӯ бо сабаби бефарзандӣ ҷудо шуда буд. алишер аз касе наметарсид. насиба тарсид ки тоҳири бегуноҳро ӯ дар ягон ҷо кушта напартояд. охир аз дасти чунин ашхос ҳама кор меояд. барои ҳамин ҳаросида ба назди фотимахола рафт ва хати аввалу ҳозира гирифтаашро ба дасти хуштомонаш дод. фотимахола ин номаҳоро хонду рангу рӯяш сабсафед канд. лаҳзае дар ҷояш нишаста монду зери лаб гуфт: омад ба сарам аз он чӣ ки метарсидам. ин алишер аз касе наметарсид. ӯ худозада аст. холаҷон, зиқ нашавед, гуфт насиба. ӯ худаш кист ки ин қадар ҳама дар ҳаросанд? духтарам, ин морбача сари модарашро хӯрд. модари бечорааш аз дасти ӯву падари бадҷаҳлаш худро оташ зад. ҳоло падараш куҷост? падараш савлат карда гаштааст. аз дасти писараш зан гирифта наметавонад. аниқтараш метарсад.
ин морбача бисёр одами хавфнок аст. мо бояд бо хубӣ ин масъаларо ҳал кунем. оҳ духтарам, ин бераҳм тоҳири мана мекушад. насиба хилъати хонагиашро кашида дигар либосашро пӯшиду ба ҷои гуфтагии Алишер равон шуд. холаҷон, гирья накунед. худованд меҳрубон аст. чунин одам ҳеҷ гоҳ ба мақсади бадаш намерасад. духтарам, биё, ман ҳамроҳат равам. не холаҷон, агар шумо равед, он гаҳ ин ҳайвон ягон кори дигар мекунад дар ҳаққи тоҳир. охир тоҳир ҳатто мисли кӯдак ақл надорад. майлаш, худо нигаҳбонад бачам. насиба ба назди мағозаи лола омад. мошини бадвоҳимаи Алишер он ҷо меистод. насиба ишора кард ки Алишер фарояд. Алишер фаромада назди ӯ омад. ман медонистам ки ту меоӣ ҷонам. гӯш кун, ту барои мардуми тарсонҷа ки ин маҳалла мисли балоӣ, аммо барои ман арзише надорӣ. тоҳир канӣ? оҳо, ин девонаро ин қадар дӯст медорӣ, а? ин девона шавҳари ман аст. девона дили туро чӣ хел ёфтааст? инаш кори ман. тоҳир канӣ? агар тоҳират ногаҳон худро ба таги мошин партояд, чӣ мешавад? ин гапҳоро нагӯй. аз худованд наметарсӣ магар? шуд акнун ба ман насиҳат кардан. тоҳир даруни мошин масти хоб аст. насиба давида ба назди мошин омаду дарашро кушода тоҳирро кашола карда аз он ҷо фароварданӣ шуд. тоҳир чунон масти хоб буд ки аз пӯчидану силтав задани насиба ҳеҷ бедор нашуд. аз дили насиба ногаҳон гузашт ки шояд Алишер ба ӯ нӯшокии спиртӣ ё ягон дорӯи хобовар дода бошад. тоҳири хобро Алишер гуфт ки худам ба хонаатон мебарам. шин ба мошин. аммо насиба ба мошини ӯ нанишасту пиёда рафтан гирифт. Алишер тоҳирро ба хонаашон бурд. дар дами дарвоза Фотимахола бо чашмони ашкбор меистод. ҳа Алишер, ин чӣ кори кардагиат? чӣ кор холаҷон? ба келини ман чаро номаи ошиқона менависӣ? ман нанавиштам. келинатон аз дасти девона ба дод омада чунин найранг карда истодааст ки зудтар аз ӯ ҷудо шавад. тӯҳмат назан ба духтари фариштаи ман. шуд хола, ба дилам задед бо девонаатон. дигар туро назди ҳавлиамон набинам, гуфт Фотимахола. Фотимахола ӯро дуои бад карда тоҳири калавида истодаро ба хона даровард. ӯ ҳам ҳис кард ки ба тоҳир чизе хӯронидаанд. тоҳир то нисфи шаб аз хоб бедор нашуд. насиба баъди ба хона омадан бо Фотимахола нишаста нақша кашиданд ки чӣ тавр аз дасти ин бадзод номуси худро ҳимоя созанд. Фотимахола гуфт ки беҳтараш муддате насиба ба хонаи падараш рафта истад. баъди оташи ҳаваси Алишер пас шудан ӯро рафта меоранд. майлаш холаҷон, аммо дилам барои тоҳир месӯзад ки ӯ доим думдуми ман мегардад. як бало мекунем, ин мори кобра занг гирад, ҳамааш хуб мешавад. гап аст ки падараш ӯро аз кадом хонаводаи бодавлате зан додани ҳастанд. субҳи солеҳон ба хонаамон раҳсипор мегардам. тавре ноаён меравам ки тоҳир набинад. субҳи солеҳон насиба либосҳои даркориашро гирифту бо хуштоманаш хайрухуш карда ба хонаашон равона гардид. падараш ӯро дида хеле хурсанд шуд. ҳарду хеле гиристанд аз бераҳмии тақдир. падараш рози дил карда гуфт ки аз танҳоӣ азоб дорад. ин маънии суханони падар ба насиба зуд маълум шуд. аз дилаш гузаронид ки агар модар бимирад, падар зангир мешавад. дили падараш зан мехоҳад. бечора модараш солҳои сол хизмат карда дар зиндагӣ ба ҷуз дарду ғам чизе надид. суханони падар озурдаву хотирпарешон шуда ба хонаи хобаш даромад. агар падараш занг гирад, он гаҳ ӯ дар ин хона бегона мегардад. ҳарчанд аз субҳ чизе ба даҳон набурда бошад ҳам кимчихел дилаш беҳузур мешуд. худро хеле бад ҳис карду рафта аз падар пурсид ки ҳаби оромкунанда дорад. падар даст ба пешонии ӯ бурда гуфт: духтарам, боз мабодо таб накунӣ. баъди марги модарат сахт танҳову дилшикастаам. падар, дар ин бора баъдтар суҳбат мекунем, гуфт насиба. ӯ ба ошхона даромада барои худаш чойи талхи сиёҳ тайёр карду як қошуқча асал андохта нӯшид. аммо якбора ҳамаи чойи нӯшидаашро қай кард. чунин ҳолати ногувор ӯро якчанд рӯз азоб дод. ноилоҷ роҳи беморхонаро пеш гирифт. баъди ташхиси тиббӣ ӯро навбатдори беморхона ба назди худаш ҷиғ зада бо лаҳни ширин хабар дод: табрик, ту модар мешавӣ. чӣ? гуфт насиба ва ҳам ҳайрон шуду ҳам хурсанд. духтурҷон, ман ба шумо як сирри диламро мекушоям, аммо илтимос
ба ҳурмати мӯи сафедатон ба касе дар ин бора чизе нагӯед. шумо ҳам зан ҳастед ва бояд маро фаҳмеду дастгирӣ намоед. гӯш мекунам духтарам, диладро пур гир. ин сирри махфӣ миёни ману ту мемонад. медонед, шавҳари ман модарзод девона аст. ман худам бо илтимоси хуштоманам гӯё ки ӯро ба бистарӣ кашидам. ӯ намедонад ки зан чисту муҳаббат чист. ба хотири фарзанд буд ин ҳама қурбониям. аммо бо хости худованд дар батнам фарзанд шудааст. вале метарсам ки боз ӯ ҳам мабодо мисли падараш беақл таваллуд нашавад. не, гуфт духтур, аммо шояд ин хел ҳам шавад. ҳамаш дар дасти худо. вале ба ҳар ҳол дунё ба умед асту шайтон ноумед. шумо ҳаргиз ба зиқӣ роҳ надиҳед. барои модари оянда асабӣ шудан, гирья кардан зарар дорад ва ба тифли ояндааш таъсири манфӣ мерасонад. мо туро таҳти назорат мегирем. то 6 моҳагӣ ҳар моҳ кӯдакатро нигаҳ мекунем. агар раваду девона бошад, дар 6 моҳагӣ аллакай маълум мешавад. он гоҳ маҷбурем ки ӯро исқоти ҳамли сунӣ кунем. розӣ ҳастӣ? пурсид духтур. оҳ худоё, гуфт Насиба, ман ин азизи диламро 6 моҳ мегардонаму боз мекушам. ҳаволааш ба худо. духтурҷон, ман ба худам қасам медиҳам ки то вақти таваллуд ба ягон ҷо намераваму фақат дар намозҳоям аз худо тани сиҳату ақли солими ӯро талаб мекунам. бо шавҳарат чӣ зиндагиятро давом доданӣ ҳастӣ ё не? намедонам ҳоло. шавҳарам рӯз ба рӯз тағйир ёфта даранда мегардад. аммо ҳар вақте ки ба мижаҳои дарозу чашмони хумориаш менигарам, гумон мекунам ки тамоми зиндагиам ӯ мебошад. аммо чунин ҳиссиёт лаҳзае асту халос. офарин ба ту ки бо чунин девона зиндагӣ карда истодаӣ, гуфт духтур. тақдир аст. дар пешониям чизе ки бошад ҳамон мешавад. оҳи сарде кашид Насиба. аммо ту бояд таҳти назорати духтурон бошӣ, чунки як умр девонабонӣ хеле мушкил аст. Насиба ба хона баргашту ба падараш ин хушхабарро расонид. аммо чеҳраи падар аз шунидани ин хабар якбора тур шуда бо қавоқ гуфт: духтари якаву ягонаи ман, модарат аз ғами ту, аз бебахтии ту касал шуда мурд. акнун навбати ман аст. охир боз як девонаи дигарро таваллуд мекунӣ. беҳтараш аз ҳозир раву ӯро исқоти ҳамл куну, худро халос кун аз ин оилаи девонаҳо. не падар, гуфт Насиба, ман дигар аз фикрам гаштанӣ нестам. чизе ки шавад шудан гирад. охир худат азоби рӯҳӣ кашида истодаӣ. акнун навбати фарзанди девонаат. падарҷон, ин хел нагӯед. шояд ӯро худованд солим ба дунё биёрад. Насиба дигар бо падар баҳсу мунозира накарда ба ташноб даромаду дасту рӯяшро шуст. акнун ба худаш сахт аҳамият медоду шабҳои дароз бо тифли батнаш суҳбат мекард. барои ӯ мусиқӣ мемонду сураҳои қуръониро қироаташ менамуд. тоҳир бошад баъди рафтани ҳамсараш боз ҳам бештар девонатар гашта дар гирди ҳавлӣ доду вой мебардошт. ба истгоҳ рафта аз тамоми одамон мепурсид ки зани маро надидаед. бо модар ҷанҷол мебардошт ки ту зани маро куштӣ. боре аз ҳама пинҳонӣ ба ошёнаи панҷуми хонаашон баромада дасту пои зӯҳроро кушод. зӯҳрои аз банд раҳо ёфта чунон хурсандӣ мекард ки мисли одами солимақле ки аз маҳбас раҳоӣ ёфта бошад. ӯ ба тоҳир гуфт ки рафтем дандонканӣ. тоҳир гуфт ки не, ман намеравам. зани маро модарам кушта партофтааст. пас биё меравему дандонҳои модарамро якта якта канда мепартоем, ҷазояшро медиҳем. рафтем, гуфт тоҳир. онҳо пасу пеш аз ошонаи панҷум фаромада ба ҳуҷраи модар равон гардиданд. шавҳари фотимахола муддати 1 моҳ буд ки аз ҷои кораш ба сафари хизматӣ ба яман рафта буду фотимахола дар хона танҳо хоб буд. зӯҳро дарро оҳиста кушоду ба бистари фотимахола наздик шуд. ба тоҳир фармон дод ки даҳони ӯро кушояд. тоҳир болои сари модари ба хоби ширин фурурафтааш наздик шуда даст ба гардани модар бурду даҳонашро кушодан хост. фотимахола аз дарди сахти гарданаш дод зада бедор шуду болои сараш зӯҳрову тоҳирро дида онҳоро бо тамоми қувваташ тела доду хизматгорзанҳоро фарёд кард. зӯҳро аз хона бо шаст гурехта ба саҳни ҳавлӣ давид. вақте ки хизматгорзан давида ӯро дастгир карданӣ шуд, ба кӯча баромад. тоҳир бошад авзои модарро дар ин ҳолат дида зорикунон гуфт: оча, маро назанед. ин зӯҳро маро ба ин ҷо оварда мегӯяд ки ту зани маро бурда дар кӯҳи қоф маҳкам кардаӣ.
фотима хола қаҳру ғазабашро ба зӯр фурӯ бурда шапотие барои тоҳир фароварду гуфт ки агар ҳамин дафъа зӯҳроро аз занҷир халос кунӣ туро бурда ба кӯктош месупорам. фаҳмидӣ? очаҷон, дар кӯктош маро мезананд, укол мекунанд, ман метарсам. тоҳир чунон ҳунгол зада гирья кард ки фотима хола дигар тоқати дидани гирьяҳои ӯро накард. майлаш рав бачам, ба хонаи худат дарову камтар хоб кун. тоҳир итоаткорона ба ҳуҷрааш рафт. фитаи тӯи домодиашро гирифта ба телевизор монду ҳангоми тамошои он ҳар вақте ки насибаро медид дод мезад ки арӯси маро куштанд. фотима хола дар ҷустуҷӯи зӯҳро шуд. ӯ осемасар ба сӯи мағозаи лола давид. дид ки зӯҳро рӯймолашро кушода ба миёнаш баста бо моҳиҳои дарози парешону бепоҷома рақс дорад. мардҳои капа калону наврасон дар гирдаш ҷамъ шуда чапакзанӣ доранд. ҷавоне ки садои мусиқии телефони мобилияшро баланд карда буд масхараомез мегуфт: кани боз бисёртар ҷунбон. ин манзара фотима холаро сахт оташин карду рафта телефони мобилии он ҷавонро аз дасташ чанг зада гирифту ҳақораташ кард. э мурту мусулмон нашуда, шумо чӣ мардҳои каппа калон, зану фарзанддор, шумо инсонед ё ҳайвон? рӯзи ман ба саратон. магар шумо фарзанд надоред? охир ин девонаи ӯболак ақл надорад. шумо чӣ? ба ҷои ин наврасони беақлро насиҳат кардан, ин духтари касалро масхара карда, гирд карда хандида истодаед. он дунёятонро фикр намекунед магар? ин суханони ҳақиқати фотима хола мардҳои гундкушударо ба шарм оварду бахшиш пурсида аз он ҷо пароканда гардиданд. фотима хола аз дасти зӯҳро кашида ӯро ба хона овард. зӯҳро дасти ӯро сахт газида худро раҳо карданӣ шуд. аммо фотима хола ба сӯзиши дасташ тоқат карда аз кокулони дарози ӯ кашида як шапотӣ фаровард. зӯҳро дигар муқобилат нишон надода хомӯш шуд. раҳбара фотима хола зери лаб мегуфт: оҳ худоё, акнун пушаймонам ки ними умрамро ба девонабонӣ гузаронидам. шаварам ҳам вақтҳои охир бо баҳонаи сафари хидматӣ моҳҳо мераваду ӯро намебинам. шояд ягон маъшуқа ёфта бошад. ӯ ҳам аз ин девонаҳо хаста шуд. агар модарашон зинда мебуд, дарду ғамашонро бардошта наметавонист. падарашон ку баъди мурдани занаш забонхат навишт ки ба ӯ фарзанд дар кор нест. мани бефарзанд бошам ҳаётамро хазон кардам бо ин девонаҳо. зӯҳро гӯё ба суханҳои ӯ сарфам рафта бошад ки оҳе кашида ба фотима хола ишора кард: оча, ман дигар дар занҷир азоб кашидан намехоҳам. маро бикушу халосам кун. хаб кун, ту ҳам бандаи худоӣ. фотима хола ба хона омада ҳарду хизматгорзанҳоро фарёд карда супориш дод ки ин дафъа ҳуҷраи онҳоро беназорат намонанд ва сахт дакак занҷирбандаш кунанд. бегоҳии шавараш аз сафари хидматӣ баргашта тӯҳфаи зиёде овард, аммо чеҳрааш кимчихел парешон буд. медонӣ фотима, ман ба ту гап дорам. одати маро медонӣ ки ҳеҷ гоҳ дар умрам дурӯғ намегӯям. ман гӯш мекунам, гуфт фотима хола ва ба дилаш омад ки ҳозир шавараш ягон хабари баде мегӯяд. фотима, муддати ин солҳои хонадорӣ ман аз ту гапи баде нашунидаам. бо ҷону дил дӯстат медорам. ҳатто розигӣ дода ин девонаҳоро ба фарзандӣ хондам. аммо худам дар дил як умр дар орзуи фарзанд будам. чӣ тавр ба ту фаҳмонам? фаҳмонед, гуфт фотима хола. ман 2 сол пештар бо духтари шавҳарнокардае ақди никоҳи мусулмонӣ баста будам. инак ӯ ҳомиладор шуду дирӯз писар таваллуд кард. барои ман писардор шудан ин беҳтарин хушбахтӣ аст. чӣ? фотима хола мисли кӯдак ба гирья даромад. аз бахти сӯхтаву бефарзандиаш қалбаш сахт ба дард омад. гирья накун ҷони ман, туро бо тамоми ҳастиам дӯст медорам, аммо асоси зиндагии инсон ин фарзанд аст. агар ин сағираҳои хоҳарат солимақл мебуданд, шояд ман орзуи фарзандро намекардам, аммо аз девонаҳоро тарбия кардан сахт хаста шудаам. бовар кун. медонам. оҳи сарде кашид фотима хола. ҳозир истед. фотима хола ашки чашмонашро пок карду рафта кӯрпаҳои сандуқашро чапагардон кард. аз даруни сандуқ буҷули аспро бароварда ба шавҳараш дода гуфт: мардак, дар ёдатон ҳаст шаби нахустини арӯсӣ? чаро не? гуфт шавҳараш. инро магар ман ба ту надода будам? оре, гуфта будед ки ин буҷули аспро пинҳон кун, ба хотири 2 писардор шудан. доимо орзу мекардед ки ман бароятон дугоник писар таваллуд мекунам.
инро бигиреду ба занатон бидиҳед. худованд ба писаратон умри дарозу бахту тахт диҳад. фотимаҷон, гирья накун, ки дилам месӯзад. то ҳам барои ман азизӣ ва ман ҳеҷ гоҳ шуморо намепартоям. ман ба хотири писарам ба ӯ ҳам хона харида медиҳам. агар розӣ боше, гоҳ-гоҳ писарамро ба наздат меорам. биёред бо ҷону дил, гуфт Фотима хола. номашро ту бимон, ту ба ин ҳам ҳақ дорӣ, гуфт шавҳараш. агар розӣ боше, номашро дӯст Муҳаммад гузорем. чунки як умр ман дар дил орзу доштам ки агар писардор шавам дӯст Муҳаммад мемонам. Фотима хола ҳарчанд дар зоҳир рашкашро нишон надода бошад ҳам дар дил месӯхт барои ишқашу барои бахташ. насиба дар бораи ҳомиладор шуданаш ба хуштоманаш хабар надод, чунки дудила буд ки оё ба хонаи шавҳар баргардад ё на. метарсид ки тоҳир ба тифли шикамаш зарар мерасонад. барои ҳамин то вақти таваллуд дар хонаи падар истоданӣ шуд. насиба шабҳо дар бистар дароз кашида андеша мекард ки ояндааш чӣ мешуда бошад. оё тифли шикамаш солим таваллуд меёфта бошад? аммо ин тифли ҳанӯз ба дунё наомадааш чунон ба дилаш наздик буд ки гумонаш дар дунё фақат ӯро дорад. тамоми рози дилашро ба ӯ мегуфт. гоҳ ҳис мекард ки тифл аз суханони ӯ ба вашт омада дар батнаш меҷунбад. падар ин ҳолати духтарашро мушоҳида карда дар дил мегуфт ки шояд девонагии тоҳир ба духтараш низ таъсир карда бошад ки худ ба худ гап зада мегардад. насиба медонист ки падар барои фарзанддор шудани ӯ аз тоҳир розӣ нест, чунки тоҳир беақл асту шояд фарзанди ӯ ҳам беақл таваллуд шавад. насиба ҳис мекард ки дар умқи дилаш ба тоҳир меҳр кардааст. охир ӯ бахти аввалаш аст. бахусус нигоҳҳои беозораш ва мижаҳои дарозаш, дандонҳои марворидаш аз пеши чашмонаш дур намешуданд. аз худо илтиҷо мекард ки фарзандаш дар зоҳир мисли тоҳир бошад. ӯ бехабар буд ки дар батнаш дугоник дорад. дигар ба духтур нарафт. метарсид ки мегӯянд фарзандат носолим аст. фотима хола дар бистари танҳову сардаш ин тарафу он тараф тоб хӯрда бо тамоми ҳиссиёташ мегирист. барои бахти сӯхтааш дӯст медошт шавҳарашро бо тамоми ҳастиаш. аммо имрӯз шавҳараш ошкоро иқрор шуд ки зани дуввум гирифтааст. ин ҳама хиёнатро дили меҳрбораш қабул карда наметавонист. дилаш мегирист. дар ғами фарзанд сӯхту сӯхт. баъди дилашро холӣ кардан ба соат нигарист. соат 11 шаб буд. аз дилаш гузаронид ки шояд ҳозир келинаш бедор бошад. ба ӯ занг зад. алло духтарам, хуб асте? дар ин бевақтии шаб ташвишат додам. не очаҷон, ин хел нагӯед, ман бедорам. тоҳир чӣ ҳол дорад? тоҳир дар ғами ту маҷнун гаштааст. ақл надораду ишқ дорад. аҷиб, медонам очаҷон, гуфт насиба. чунки баъзе шабҳо бо меҳр мисли кӯдак ба ман нигариста мегуфт ки ту арӯсаки зеботарини дунёӣ. бовар кунед очаҷон, ман сидқан аз худо талаб мекунам ки ӯ сиҳат шавад. аммо афсӯс. худат чӣ ҳол дорӣ ҷони оча? очаҷон, ман як гапи хуб дорам ба шумо. ман ҳомиладорам. худоё, рост мегӯӣ? оре очаҷон, дуои шумо мустаҷоб гардид. акнун чӣ кор мекунӣ? таваллуд мекунам. оҳ ҷони оча, агар рафту кӯдакат низ носолим бошад, пас чӣ кор мекунӣ? оча, илтимос ин хел фикр накунед. нияти нек ними давлат аст. худатро сахт эҳтиёт кун, гуфт Фотима хола. ба хона меоӣ? намедонам очаҷон. беҳтараш ҳамин ҷо таваллуд мекунам. баъд ягон фикр мекунем. аммо дар ин миён падари насиба сахт дар фикри зангирӣ фитоду насиба андеша кард ки агар падараш зани ҷавон бигирад, пас ӯ дигар дар ин ҳавлӣ истода наметавонад. ин ҳақиқати талхи зиндагӣ буд. баъди зани ҷавонашро ба хона овардан, дар ҳақиқат падараш сахт тағйир ёфта ба насиба умуман аҳамият намедод. боре садои зани падарашро шунид ки мегуфт: мардакҷон, о таваллудкунӣ дар таваллудхона ҳоло хеле гарон аст. як духтари холаи ман баъди таваллуди кӯдакаш то $200 додааст. духтаратонро ки ин қадар пул медиҳад? то рафт вақти таваллуди тифлаш наздик мешавад. ба хуштоманаш занг мезанам. ту хавотир нашав. садои пасти падарро шунид ӯ. барои чӣ ба хонаи шавҳараш намеравад? чунки шавҳараш беақл аст. тавба, чӣ хел беақл аст? насиба дигар суханони онҳоро гӯш накарда аз хона ба берун баромад.
ба хуштоманаш занг зада хоҳиш кард ки омада ӯро баранд. фотима хола ҳамон замон мошин киро карда омаду ӯро ба хонаашон бурд. падараш ҳатто барои хотираш шуда як боракак нагуфт ки чаро меравӣ. тоҳир дар ҳавлӣ машғули тӯбозӣ буд. ҳамин ки аз дами дарвоза дар омадани Насибаро дид, аз хурсандӣ дод зад: ура, арӯсаки ман омадӣ? ман туро дар тамоми истгоҳҳо мекофтам. зарпарӣ ба ман ваъда карда буд ки туро намекушад. Насиба аз гардани Тоҳир оғӯш карда ҷавоб дод: ман хубам, аммо беморам. набояд ту ба шиками ман даст занӣ, фаҳмидӣ? вагарна қар карда мераваму дигар маро намебинӣ. хуб шудааст арӯсаки ман. Тоҳир шабона кунҷи хона нишаста баланд ба сурудхонӣ даромад. Насиба ба ӯ гуфт ки пас суруд хонад. Тоҳир ба суханони ӯ аҳамият надода боз ҳам баландтар суруд хондан гирифт. Насиба асабӣ шуда Фотима холаро фарёд кард. Фотима хола дид ки Тоҳир аҳамият надода ба рақс даромадааст. ишора кард ки келинаш рафта дар хонаи хоби ӯ бихобад. амакам канӣ? амакат ба ҷои аз ман занг гирифта соҳиби писарча гардидааст. оҳ очаҷон, мефаҳмам дили сӯхтаи шуморо, бо дард гуфт Насиба. ҳа духтарҷон, чӣ кор кунам ки забонкӯтаам? бефарзандиам боиси хомӯшиам аст. хиёнат дили касро озурда месозад. оре, гуфт Насиба, падари ман нисбати зани ҷавонро ба хона овардан тамоман маро фаромӯш кардааст. дар бораи модари раҳматиам тамоман гап намезанад. ман аллакай барои ӯ як нохӯри зиёдатиам. ин ҳақиқати талхи зиндагӣ аст, азизам, гуфт Фотима хола. ту зиқ нашав, ман модари ту ҳастам. бале очаҷон, ман дигар аз хонаи шумо ба ҳеҷ куҷо намеравам. дар тақдирам Тоҳири беақл будааст. беақлии ӯ аз баъзе беақлҳо беҳтар аст. Тоҳир дари модарро тақ-тақ зада талаб мекард ки арӯсашро ба назди ӯ биёранд. Фотима хола ба берун баромада ӯро таъкид кард ки агар боз дод занад, занҷирбандаш мекунад. Тоҳир ин лаҳза гиреолуд гуфт: ман дигар зистан намехоҳам. оча, маро чаро таваллуд кардӣ? зӯроро ҳам азоб медиҳӣ, маро ҳам. ин суханони Тоҳир қалби садпораи Насибаву Фотима холаро ба дард овард. ба ӯ ҳаби демидрол дода оромаш карданд. акнун ҳар шаб ба хотири осудагии Насиба Фотима хола ба Тоҳир дорӯи хоб медод. метарсид ки ба ногаб ба тифли батни келинаш Тоҳир зараре нарасонад. баъд як ҳафтаи бозгашташ ба хонаи хуштоманаш шабе ӯро дарди таваллуд фаро гирифту Фотима хола ӯро ба таваллудхона бурд. баъди 6 соати дарди сахти таваллудкунӣ Насиба 2 писар дугоник таваллуд кард. Фотима хола дар берун бо Тоҳир интизори духтурон буданд. дили Фотима хола сахт дар ҳарос буд ки оё тифлу солим ба дунё меояд ё на. Насиба аз садои гирияи кӯдаконаш сахт тарсида саволомез ба занаки момодоя нигоҳ кард. ҳа духтарам, чӣ тарсидӣ? ту модари 2 писари зебо шудӣ. 2 писар? худоё! аз хурсандӣ чӣ кор карданашро намедонист Насиба. ӯ писаронашро бо навбат ба даст гирифта меҳрубонӣ мекард. тифлон сахт инга гуфта мегиристанд. писаронам солиманд? ҳоло солиманд. боз духтури асаб онҳоро ташхис мекунад. дар авлодат касе то ин вақт дугоник таваллуд кардааст? пурсид момодоя. оре, хуштомани раҳматиям. шавҳарам дугоник аст, Тоҳиру Зӯҳро. хушбахт будаӣ. занҳои зиёд дар орзуи таваллуди дугоник ҳастанд. ҳозир ман барои ин хушхабарам аз шавҳарат савғотӣ мегирам. дар берун хуштоманам интизор аст. Насиба намехост ки Тоҳирро духтурон бубинанд. ӯ лаҳзае ба чеҳраи тифлакон нигарист. аз модар бо мӯйҳои сип сиёҳи ҷингала ба дунё омада буданд. худоё, кош онҳо солим ақл бошанд. худоро зорӣ мекард Насиба. момодоя ба берун баромада номи Фотима холаро гирифту гуфт ки дугоник писарча таваллуд шудааст. Фотима хола аз шодӣ қариб ки қарсак занад. аҳволи келинаму писарчаҳо чӣ хел аст? хеле хуб. ин шавҳараш аст? ба Тоҳир нигариста пурсид момодоя. ҳа, кани язна севанчии маро бароред? даст дароз карда гуфт момодоя. ана севанчӣ. гӯён Тоҳир даст ба киссааш бурда як қабза мавизро ба кафи дасти ӯ гузошту лабашро инҷ карда боз пурсид. зани маро куҷо кардед? ин тарзи суханронии Тоҳир момодояи рамузфаҳмро ба андеша оварду рӯй ба Фотима хола оварду гуфт: шумо хуштоманаш бошед, пас ширинкомаи кӯдаконро диҳед. Фотима хола аз сумкааш 200 сомонӣ бароварда ба момодоя дароз кард. момодоя баъди баргаштан ба Насиба оҳиста гуфт: духтарам,
шавҳарат сохт нестми? Не холаҷон, ӯ девона аст. барои чӣ ба девона ба шавҳар баромадӣ? ман намедонистам. онҳоро ба суд додан дар кор буд. як духтари соқи зеборо ба як девона додаанд. не холаҷон, ман аз ин зиндагиам розиам. ӯ хеле беозор аст. хавотирам ки писаронам солим бошанд ё не. ба фикри ман шукр ки солиманд, гуфт момудоя. аммо камақлии онҳо баъди яксолагӣ маълум мешавад. писари ҳамсояи мо масалан то синни 6 солагӣ хуб рушду нимо ёфту якбора дигар на қадаш сар зиду на ақлаш. ҳоло бечора 17 сола мебошад. аммо баъди ташхиси мағзи сараш аниқ шуд ки ақлаш ҳамагӣ то синни 6 сола мерасаду халос. ин кори тавба аст. худованд ба душмани кас фарзанди девонаро нишон надиҳад. оҳ холаҷон, ҳам хурсандаму ҳам ғамгин, гуфт Насиба. баъди 3 рӯз онҳоро ба хона ҷавоб доданд. фотима хола онҳоро бо навбат бардошта дӯстдорӣ мекард. шавҳараш низ аз тавлиди онҳо хабар ёфта зуд зуд ба хабаргирӣ меомад. тамоми меҳру муҳаббату диққати Насиба ба тифлонаш равона шуда буданд. аммо Тоҳир аз ин рафтори Насиба қаҳр карда гоҳ пинҳонӣ аз сама рафта тифлонро гирифта ба сӯяш дод мезад. кани равед аз хонаи ман. ин рафтори ӯро Фотима хола дида ӯро ҷанг карда гуфт ки ин писарони ту мебошанд. баъзе вақтҳо Тоҳир онҳоро бо таври худ дӯстдорӣ карда зери лаб мегуфт: чӯҷоякони ман, пишакчаҳои ман, тезтар калон шавед, ба себчинӣ меравем. Насиба доим кӯшиш мекард ки Тоҳирро танҳо ба назди тифлонаш намонад. ба ҳар ҳол ҳарчанд ӯ падарашон бошад ҳам девона асту ақл надорад, боз ягон зарар ба кӯдаконаш нарасонад. чунин ҳис мекард ки Тоҳир нисбати кӯдакон рашк пайдо кардааст. шабе зорӣ кард ки ҳарду дар як бистар бихобанд. аммо Насиба ӯро тела дода гуфт ки ман бо писаронам мехобам. Тоҳир аз ин сахт ба ғазаб омада Ҳасанро якбора бардошта ба берун давид. Насиба аз ин рафтори ӯ ба даҳшат фитода хуштоманашро фарёд кард. аз садои баланди Насиба хизматгорҳо ҳам тарсида ба берун баромаданд. Тоҳир ҳусени лӯлапешро дар оғӯшаш дар миёни ҳавлӣ гирифта рост истода такрор ба такрор мегуфт: оча, ин зани ман нест, зани маро зарпарӣ бурдааст. ин кӯдакон бошанд, кӯдакони зарпариянд. кани бачам кӯдака ба ман де. Фотима хола зиракӣ карда наздик шуду тифли гирья карда истодаро аз дасти ӯ бо зӯрӣ кашида гирифту ба хизматгор фармон дод ки дасту пояшро баста ба ошёнаи чорум бурда маҳкам кунанд. Насиба гирьякунон тифлашро гирифта ба хуштоманаш гуфт: очаҷон, чӣ кор мекунем а? ман ҳам ба таҳшат фитодам, гуфт Фотима хола. хайрият ки худо раҳм хӯрду кадом бузургворе дар пуштамон будааст ки кӯдакро ба замин напартофт. ин беақл агар ақл медошт магар чунин рафтор мекард. Фотима хола шаби дароз хоб накарда фикр кард ки чӣ бояд кард. субҳи солеҳон ба шавҳараш занг зада ҳодисаи шабона рух додаро нақл карда кӯмак пурсид. шавҳараш гуфт ки ӯро бурда ба кӯктош месупорем, дигар илоҷ нест. Тоҳирро маҷбурӣ обозӣ даронда либоси тоза пӯшониданд. ӯ ҳис кард ки аз ин хона меравад. арӯсаки зебои ман, маро напарто, маро бубахш. шаб маро зарпарӣ гуфт ки ин кӯдакон арӯси туро мекушанд. Тоҳирҷон, ту зиқ нашав, гуфт Насиба. мо туро зуд зуд хабаргирӣ меоем. не, маро онҷо ба сарам бо санг мезананд. Тоҳирро кашола карда ба мошин шинонданд. ин замон Ҳасану Ҳусейн мисли оне ки эҳсос карда бошанд ӯ падарашон аст, беис гирья мекарданд. Насиба худашам дилаш гирён буд, аммо дигар илоҷе надоштанд, ба ҷуз Тоҳирро ба девонахона бурданд. баъди бурдани Тоҳир хизматгорон давида омада ба Фотима хола гуфтанд ки аҳволи Зӯҳро тораф вазнин мегардад. беис мисли гург нолиш карда чизе намехӯрад. Фотима хола давида ба боло баромад. Насиба ҳам аз пасаш ба ошонаи панҷум давид. Зӯҳро мисли гург улоз кашида зорӣ мекард ки ӯро ба назди шоҳдухтари Миср баранд. авзояш сахт беҷо буда аз чашмонаш ашк меборид. Фотима хола ин аҳволи ӯро дида ба Насиба гуфт: ба фикрам ки аз рафтани Тоҳир дилаш огаҳ ёфта ба чунин ҳол расидааст. инҳо ба якдигар наметавонанд. маҷбурам ки фардо Зӯҳроро низ ба кӯктош барем. Фотима хола дигар тоқати дидани аҳволи Зӯҳроро накарда гирьякунон ба поён фаромад. худоё, чӣ қадар дарднок аст дидани ин манзараи даҳшатнок. шабона аз гулдуроси чизи сахте Насиба тарсида аз хобаш бедор шуд.
садои ваҳшатноки зӯҳро ба гӯшаш расид. давида хилаташро пӯшиду ба кӯдакон нигарист. онҳо дар гаҳвораҳояшон хоб буданд. ба ҳавлӣ баромад. дар поён зӯҳро оғуштаи хун ва чашмонаш кушода мехобид. насиба дод зад. фотимахолаву хизматгорон низ аз дидани ҷасади зӯҳро ки бандҳояшро кушода ба берун баромада худро аз ошонаи панҷум партофта буд ба таҳшат омаданд. духтари ёрии таъҷилиро ҷеғ заданд. аммо духтур набзи зӯҳроро санҷида гуфт ки ним соат пештар ӯ бо сабаби ба симент бархӯрдани сараш ки хуни зиёд рафтааст ҷон додааст. зӯҳроро мувофиқи урфу одати ба мусулмонон хос кафан карда дар қабристони шаҳр гӯрониданд. аммо дар рӯзи ҷанозааш ҳарчанд насиба исрор кард ки тоҳирро биёранд, наоварданд. чунки фотимахола метарсид ки ба ногаҳ ӯ дар маросими ҷаноза худро накушад. вале он шаби мудҳиш тоҳир дар беморхона дод зада нолиш мекарду номи зӯҳроро мегирифт. дилаш беқарор буд. духтури навбатдор бо ҳамшираҳои шафқат омада дасту пойҳояшро бо зӯрӣ баста ба дасташ сӯзандории оромкунанда гузарониданд. то субҳ хобаш бурд. тоҳир хоб дид ки миёни чор девори хона месӯзад. пӯсти баданаш варақ варақ мерезад. доду фарёд бардошта аз хобаш бедор шуд. ӯ ҳаросон ба ҳамроҳонаш ки яке рӯзнома мехонду дигаре радиочаи худсоз дар даст ҷумбуҷӯл дошт назар кард. зӯҳро маро мекушад гуфта якбора дод зад. девонаи ҳампаҳлӯяш омада бо дастонаш даҳони ӯро зер карда оҳиста гуфт: медонӣ чӣ ҷӯра? хапакак шин. ҳозир ман бо Сталин гуфтугӯ дорам. агар хаб накунӣ бо сими телефон гулӯятро буғӣ мекунам. ҳамин вақт марди сиҳаҷурдаи қадпасти хилати сафедпӯш ба ҳуҷра дохил шуду салом дод. сипас ба назди тоҳир омада якчанд намуд ҳабҳои сурху зардро дода касеро фарёд кард. духтараки чашмкапути сафедпӯше давида омада ба ӯ пиёлаи обро дароз кард. тоҳир аввал чизе нагуфта итоаткорона ин доруҳоро бо об нӯшид. баъд барои духтур нигариста зорикунон пурсид: маро ҷавоб диҳед ба назди зӯҳро. зӯҳро кист? зӯҳро ин манам. ту тоҳирӣ? сиҳат шаб ба хонаатон меравӣ, гуфт духтур. ҷавоб диҳед. гӯён тоҳир ба духтур дар афтод. духтур муште ба сари ӯ фароварда дастонашро ба пушт гардонид. тоҳир сарашро ба девор зада гирья мекард ва беист номи зӯҳроро мегирифт. муддати 3 рӯз чизе нахӯрда аз по афтид. фотимахола ба аюдаташ омада хӯрок овард. аммо ӯ нимнигоҳе ба сӯи хӯрок намекард. аз фотимахола пурсид: оча, арӯсаки мана зӯҳро бо худаш бурд? тавба, чаро ин тавр мегӯӣ? ба куҷо мебарад зӯҳро арӯсаки туро? ман хоб дидам ки зӯҳро дар як бешаи зебо олуча хӯрда истодааст ва аз олуча канда ба арӯсаки ман дода истодааст. дигар ин гапҳоятро ба забон набиёр, фаҳмидӣ? гуфт фотимахола. сиҳат ки шудӣ ба хона мебарем туро, пеши писаронат Ҳасан Ҳусейн. оча, агар ман бимирам ту гирья мекунӣ? ин хел нагӯй, ҷигарамро об кардӣ, гуфт фотимахола. не, гуфт тоҳир. зарпарӣ мегӯяд ки туро бо худам ба пушти кӯи қоф мебарам. нарав ҳамроҳаш, фаҳмидӣ? туро арӯсакат дӯст медорад. майлаш очаҷон, гуфт тоҳир. ин охирин суҳбати фотимахола бо тоҳири ноумед буд. он шаб тоҳир дар хобаш сахт нолиш мекард. насиба бошад аз беиз ғаш кардану гирьяи Ҳасан Ҳусейн ба тааллуқа фитода мошини ёрии таъҷилиро ҷеғ зада буд. онҳо омада кӯдаконро аз назар гузаронида гуфтанд ки шояд ягон чизи хунук дода бошед ва ҳардуяшонро сӯзандории оромбахш гузаронида таъкид кард ки агар то субҳ ин ҳолат идома ёбад ҳатман онҳоро бурда дар беморхонаи касалиҳои кӯдакона хобонанду ташхис гузаронида сабаби ин қадар сахт гирья карданашонро аниқ кунанд. насиба хост ки худаш сарашро монда каме ғанаб кунад ва хастагии шабонаашро барорад. аммо дар ҳамин лаҳзаи ғанаб карданаш сиёҳӣ ӯро зер кард. насиба гумон кард ки тортори девори хона гардиш дораду касе гулӯи ӯро буғӣ карда куштанист. дар хобаш сураи ихлосро хондан гирифт. фотимахола аз садои баланди ӯ бедор шуда ба ҳуҷрааш даромад ва болои сараш истода ба рухсораҳои ӯ об пошида мегуфт: духтарам, ба ту чӣ шуд? оча, хайрият ки омадед. ин сиёҳӣ маро бори дуввум аст ки зер мекунад. як бор вақти модарам аз олам гузаштан, вақти ҷонкании ӯ маро сиёҳӣ зер карда буд. инак ин бори дуввум аст. тоҳир саломатиаш чӣ хел буд? хело бад, гуфт фотимахола. духтур гуфт ки чизе намехӯрад, фақат номи зӯҳроро мегирад. очаҷон,
дина шаб як хоби парешон дида будам. зӯҳро бо либоси сабз сафеди арӯсӣ дар миёни ҳавлӣ рақс дораду тоҳир дасти маро кашида ба рақс даъват дорад. аммо ҳамин вақт ҳасан ҳусейн гирья карданду ман аз хоб бедор шудам. хайрият ки бедор шудӣ. бовар кун, олами ғайб сирҳое дорад ки мо одамон бехабарем. як оши сергӯшт пас ба 7 хона хайр мекунем. майлаш, гуфт Насиба. худам ҳам дар ҳамин фикр будам. соатҳои 10 саҳар ногаҳон телефони мобилии Фотимахола занг заду ӯ давида телефонро бардошт. салом алейкум, шумо холаи Фотима ҳастед? оре ман. тинҷӣ аст духтур? тинҷӣ нест. тоҳир аз беморхона гурехтанӣ шуда сӯи дарёи назди беморхона давидааст. ӯро субҳ духтурон аз даруни лойқаҳо беёду беҳуш дарёфтанд. аҳволаш хело бад ва вазнин аст. дилаш сус кор карда истодааст. ҳозир меравам. Фотимахола зуд ба хизматгорзан супориш дод ки мошини таксиро аз берун киро карда биёранд. худаш аз паси либоспӯшӣ шуд. барои эҳтиёт 10 метр сони сафедро низ бо худ гирифт. Насиба аз ӯ пурсон шуд. очаҷон, тинҷӣ асту хир? не бачам, аҳволи тоҳират соат ба соат вазнин мешавад. то омадани ман ҳавлиҳоро рӯбучин кунед. ба хизматгорзанҳо гӯй ки тамоми хонаҳоро як бори дигар тоза кунанд. ба амакат низ занг зан, таъҷилан биёяд. хуб шудааст очаҷон. аз қари дилаш гузашт ки дар хоб беҳуда сиёҳӣ зераш накардааст. барои бахти набудааш сӯхт. тоҳир ба зӯр нафас мекашид. Фотимахоларо дидан замон гирьякунон гуфт ки кани зӯҳро дар хона аст. чаро дурӯғ мегӯӣ очаҷон? зӯҳро дар пушти кӯи қоф себ хӯрда гаштааст. имшаб маро ҷеғ зада гуфт ки ними себро ба ман медиҳад. аммо ман даруни лойқаҳо ғалтидам. тоҳирро то рафт сония ба сония нафаскашиаш вазнин шуда баъди 1 соат аз гап задан монд. духтур гуфт ки дилаш хеле сус зада дасту поёяш карах шуданд. то қарибиҳои бегоҳӣ тоҳир рӯи daстони Фотимахола фафтид. лабонаш парида чизе гуфтан мехост, аммо садояш набаромад. Фотимахола аз сӯзиши дил дандон ба дандон монда нолаву фарёд набардошт. тоҳирро ба ҳавлӣ оварда мардумро ба ҷаноза хабар карданд. алишер ки нав занг гирифта буд, аз марги ӯ дарак ёфта ба худ афсӯс мехӯрд ки чаро занг гирифт. ин арӯсаки зебо бешавҳар шуд ку. Насиба рӯи тоҳирро кушода аз рухсораи хунуку сахташ бӯсае кард. бӯсаи армониву бӯсаи бебахтӣ. баъди маросими 40 соли тоҳирро додан, Фотимахола ба Насиба гуфт ки агар хоҳӣ шавҳар кун. не холаҷон, фикру зикрам ба Ҳасану Ҳусейн аст. барои онҳо зиндагӣ мекунам. ин тавр намешавад. ту ҳоло хело ҷавонӣ. не очаҷон, ин фикри ман қатъӣ аст. онҳоро бурда як бори дигар аз ташхиси пурраи тиббӣ мегузаронам. баъди ташхиси тиббӣ маълум шуд ки ҳарду солим ақланд. Насиба дар мактабе ба ҳайси фаррош ба кор даромад. директори мактаб ӯро ба назди худаш фарёд кард. рӯбарӯяш Шамсулло, ишқи аввалаш меистод. Шамсулло аз ҳаяҷон гап зада наметавонист. Насиба Шамсуллоро дида лолу гонг шуд. Шамсулло ба зӯр салом дода аз аҳволаш пурсон шуд. шавҳарам мурд, гуфт Насиба. барои ҳамин ба кор омадам. чӣ тақдири сахте. дар вақташ падарат ба ман гуфт ки ту бачаи деҳотии камбағал дар шаҳр хона надорӣ. ман номус карда ба Русия рафтаму бо меҳнати дастонам пул ҷамъ карда дар шаҳр хона харидам. хонаро ёфтам, аммо туро наёфтам. соҳиби хона шудаму ту шавҳар кардӣ. аммо аз издивоҷи кардаам норозӣ будам. оқибат мо расман ҷудо шудем. фарзанд дорӣ? пурсид Насиба. не, мутаассифона. ту чӣ? ман соҳиби 2 гулписар Ҳасану Ҳусейн ҳастам. беҳтарин, гуфт Шамсулло ва сарашро хам кард. барои онҳо умри дароз мехоҳам. раҳмат, гуфт Насиба. акнун Шамсулло мисли давраи аввали ошиқиҳояш беқарору парешон шуда ҷои нишасташро намеёфт. суроғ карда ба хонаи хуштомани Насиба омад ва рози дилашро ба ӯ кушод. Фотимахола бегоҳӣ баъди аз кор баргаштани Насиба дар ин бобат сухан карда гуфт. духтарам, боз такрор мекунам ки ту хело ҷавонӣ ва то ҳанӯз аз зиндагӣ гуле начидаӣ. Шамсулло барояд тӯҳфаи тақдир аст. не очаҷон, магар писарони маро ӯ падарӣ карда метавонад? чаро не охир?
ӯ ки туро аз давраи мактабхоният дӯст дошта будааст. медонам очаҷон, ин тавр бошад дигар дудилагӣ накун, гуфт фотимахола. ман ҳамчун модарат туро ба ӯ ба шавҳар медиҳам. насибаро бо тамоми орзуву ҳавасҳояш фотимахола ба шавҳар дод. мардуми маҳалла байни ҳамдигар мегуфтанд ки ин занак девона будааст ки келини худашро бароварда ба шавҳар дод. насиба ончунон хушбахт буд ки ба тасвир карданаш сухан оҷизӣ мекунад. аммо ҳар гаҳ ки ба ҳасану ҳусейнаш, ба межаҳои ба ҳам хӯрдаи онҳо назар мекард, ҳамон замон тоҳири беақли беозораш пеши рӯяш падид меомад.